Хоб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Созен, хубен, бародарои азиз, чӣ ҳол доред? Тинҷакен? Хоб, чӣ гап хабаро айко мардам, мардами дарни ютуб. Хуш омаден, бародарои азиз. Кани айбари боло гузарен. Кадом одамое ки дохили эфир шуден, лайк камонен ку. Лайка даруш думуш занену бари боло гузарен. Хуш омаден ҳама каса. Хоб, чӣ гап хабарҳои бародарҷонои азизи ман, чӣ гап корҳост, чӣ гап хабарҳост? Ягон чӣ гап зане? Хоб, салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Салом ака, хуб ҳастен? Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллоҳи нозанин, ки боз моро бо дидори шумо расидана муяссар гардад. Хуш омадед. Аз дирӯз то имрӯз чӣ гапу хабаро, чӣ гапу коро шуд? Ку нақл кунед ягон чӣ. Хоб, эфира ҳама каса, бародарои азиз, як бор поделиться мекунем. Хоб, эфир Салом, акай Исмоил. Ва алайкум бар салом, Анис Теҷе. Зинда бошен. Хуш омаден, мардум, бародарои азиз, хуш омаден. Болода и ё ки поёнда? Поёнда. Салом алейкум, акай моҳи бузург муборак шавад. Зинда бошӣ, Комрон Ёров, бар шумо низ муборак бошад. Хуш омадед, мардуми азизи Тоҷикистон. Аз ин фурсати муносиб истифода бурда, тамоми мусалмонони рӯи дунёра ва инчунин бародарои тоҷики хидма, бародару хоҳарои тоҷики хидма ба омад омади моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам ва аз даргоҳи Аллоҳи нозанин хоҳони аст он ҳастам, ки ба бародару хоҳарову ба худи ман, яъне имони бақувват ва як қувваи равона гардонад, то гирифтани рӯзаи моҳи шарифи Рамазона то охирша муяссармон гардад. Хоб, ва дуо мекунам Аллоҳи нозанин он бародарое ки дар шаҳрҳои ғарибӣ кору фаъолият мекунанд, ба бузургии ин моҳи шарифи Рамазон Аллоҳ дар касбу коршон баракат ато гардонад ва он нафароне ки дар ин моҳи бузург хайрҳову эҳсонҳо мекунанд, Аллоҳи нозанин хайрҳову эҳсонҳоша дар дафтари аъмолшон, дар номаи аъмолшон сабт гардонад ва дастгири рӯзи охиратшон гардонад. Бародарои азиз, дуо кунен, дуо кунен ва якдигара, бародарои азиз, дар ин моҳи шарифи Рамазон гуфтим гапҳо якдигар бахшӣ кунем. Кадом нафарое ки дар дилтон ягон кинаву ҳасаду ягон бухлу бахилӣ дошта бошен, аз дилтон берун кунед. Ва инчунин, бародарои азиз, ҳамин фурсати муносиб истифода бурда, дар ин ими прямой эфирам мехоҳам аз тамоми бародару хоҳарое ки дар эфирҳои ман қарор дорану ҳузур дорану умуман моро медонанд, мешиносанд, узрхоҳӣ кунам. Шояд рӯзе ягонтатона ягон гапи хато зада бошам, шояд рӯзе ягонтатона ранҷонда бошам, шояд ягон рӯзе ягонтатона ягон сухани дурушт гуфта бошам. Инсоне мо, инсон бехато намешавад. Аз ин рӯ, бародарои азиз, хатогии якдигарра бахшем ва умедвор ҳастам, ки шумо низ хатогиҳои моро мебахшед. Зинда бошем, бародарои азиз, Аллоҳ ёру мададгортон. Ош дорӣ, брат? Бале, ош дорам, бародарҷони азиз, оши беҳтарин дорам. Хоб, салом алейкум. Ва алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадем, бародарои азиз, ва он нафарое ки тоза дар эфири мо пайваст шуден, Аллоҳ ёру мададгортон. Як бори дигар дуо мекунам, ки Аллоҳ гирифтани рӯзаи моҳи шарифи Рамазона насибу рӯзитон гардонад. Хоб, салом алейкум, бобои Исмоил ва кулли мардуми мусулмон. Омад омади моҳи шарифи Рамазонро ба ҳамаи шумо табрику таҳният гуфта, и бародарам табрик кард Саймон ҳамамона ба омад омади моҳи шарифи Рамазон. Зинда бошем, бародарои азиз. Алҳамдулиллоҳ, Абдуллоҳ бародари азиз, алҳамдулиллоҳ, хубум, созум, бародарҷон. Салом алейкум аз номи бачаҳои Ҳисори Шодмон, ака. Мардуми Ҳисор, зинда бошен, зинда бошен, мардуми Ҳисори Зарнисор. Ҳисорам, ҳисорам, ҳисори Зарнисорам, е қалаи зебо дорӣ, қалаи зебо дорӣ, мардуми хоксорам, ҳисорам, ҳисорам, ҳисори Зарнисорам. Е кӯдак будем, ин байда мехондем. Хоб, омин, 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 зинда бошен, бародар. Салом айноми бачаҳои Ёвон Сити, Ёвон, зинда бошен. Салом алейкум айноми бачаҳои Ғарб, бачаҳои Ғарб, зинда бо. И ҳофиза шидай ку, ҳофизагӣ накарам, бародар. Э ака, саволо да ҷавоб та ҷавоб додесем. Ҳадис сура бобои Исмоил, бахшиши зиёд, ҳамо кори мо чӣ шид, бобош? Як ду се мушкилиҳои зиндагӣ қатъӣ наметавонам ҳозир ба ягон кор расида, мушкилиҳои зиндагӣ қатъӣ. Алай салом, салом, Ғулом Карим, салом, зинда бошед. Ака, ман мехоҳам бо шумо бо тариқи Ватсап гап занам, чӣ хел кинем, ака? Номротона баъди эфир, бародар. Ака, мегӯм, як Қуръони Карим падаркам намекунӣ дар подписчикот? Ба ҷону дил, чӣ ба не, ҷота гап зан, як Қуръон ба номи ё биё, ай ҷон гир худат. Э ҷон, э овоза тозагиша бин, охир ранги устод Субҳони Саиди Ҳисорӣ мехонӣ, зинда бош. Салом алейкум, кӯдакиёда нақл ку. Бо ҳамин мардуми подписчикои ман безор шудана. Шоха мега, ду порс қурутоб, як порс ош тайёр кунед, мо омадесем. Майли, биёянд, бародар, ҳаста. Салом алейкум, ака, шумо хубе? Салом, созӣ? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат, бародарҷон, алҳамдулиллоҳ. Як ака, ҷанги барат чӣ шида қати Усмон, ака? Ҷанги барат ман дига кор надорам охи. Исматулло Шукуров, Исматулло Шукуров, додар меши, ака меши, кору бори хита бин, додарҷон. Чо мекунӣ қафои ҷанги ки чӣ шиду, ҷанги ки чӣ шиду гуфта? Номрота чӣ хел гирем? Ҳамин видеоам да ҳамашда номром ҳаста. Хуб, ва алайкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салом алейкум, сози, хуби, ака Исмоил? Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ, бародар. Бобо Исмоил, илтимос, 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 ҳамун кори моро бин. Ман гуфтум, бародар, мушкили серьёзный, семейный, мушкили ҷиддӣ дорум, наметавонам ба ягонта расида. Мушкилиҳои оилавии худам қатӣ, мушкилиҳои худам қатӣ наметавонам ягон корро дида, бародар. Ҳамин ту чӣ кораи, медсестраӣ? Не, медсестра не, медбратума. Самсунг Нокия, Самсунг Нокия. Ман ҷура на медсестрам, на медбрат, ман як инсони оддӣ, бародари шумо. Салом алейкум айноми бачаҳои Роҳатӣ калон, зинда бошед, мардуми Роҳатӣ калон. Ҳама каса дар гапи Самсунг Нокия як бор механдем, як қарсак мезанем. Самсунг Нокия ба таври худаш прикол кард, ҳама каса як қарсак. Салом алейкум айноми бачаҳои Роҳатӣ калон, зинда бошед. Ака Исмоил, ай куҷои теҷикӣ? Аз Ваҳдат, деҳаи Симиган. Анис теҷ +7 952 225, иними номрои телефони ман. Анис, гир, иними номрое неке, ози занг назан. Ҳамаш мешава, ака, саломатӣ боша, иншааллоҳ, саломатӣ боша, мешава ҳамаш. Хоб, салом, брат. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Хоб, салом алейкум, созен, хубен, акаҷон? Мешава, Миҷгона Саид, алҳамдулиллоҳ, хубем, алҳамдулиллоҳ, хубем. Хоб, ҳамшаҳр будем ку? Бале, ҳамшаҳрем. Самсунг ҷигаррехта мемури, як си фикр када гап занӣ. Салом алейкум, брат. А бача, бигардем ҳамихе зиқ ҳар вега, ҳама каса эфирта, эфирота худат мекунен, ягон нақлҳои ҷавонӣ шава, брат. Гап нест. Ҷавонӣ рафт, ҷавонӣ рафт, эй сабзӣ намедонӣ, ҷавонӣ рафт, ҷавонӣ рафт, эй хуби Зарафшонӣ, ҷавонӣ рафт, ҷавонӣ рафт. Дига ба нақл карданаш нагарда набиёй охи. Хоб, бобои Исмоил, чӣ хеле авқоти Анкл Бенс мекуне, шумо дар ҳамин кафетон биёем. Лабои хеле авқот дорем, бародар, ҳама авқотҳои тоҷикӣ. Салом, айноми бачаҳои Волгоград, зинда бошед, бачаҳои Волгоград. Салом алейкум, брат, имрӯз нахӯрдестай кун? Оли нахӯрдам. В натуре красавчики, братан, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Бобои Исмоилҷон, чӣ хеле авқот? Хай, Фарруха қата додараш мешиноси? Шамсилои додараш аст, мегӯям. Бале, мешиносум. Ҳамин Самсунг Нокира блок, акаҷон. Чӣ ба бобои Исмоил номерои бобои Лангарира темон? Дар ҳамон эфирош ҳастай, дар Телеграмаш ҳастай. Хай, доктор, то соати чанда кор мекунем? То соатҳои 23, 24, то соатҳои 1:00-а. Ки ранги ма ҳар бега эфири Исмоил Теҷера ждать мекунад, я даст бардорам. Ки эфири мана ҳар бега интизор мешавад, я даст бардорад. Дастона бардорем. Кадом нафарое ки эфири моро интизор мешавад, парти пеш дагзарен, шинем, тайёритона бинем, чоётона дам кунем, иншаалло суҳбата сар мекунем. Фаррух ва додараш ҳаст, мегӯям. Бале, бале, мефаҳмам. Чӣ бу блок кунам? Самсунг билет гирифтам аз шумо ҳаштими ма Жуковский клуб. Акаҷон, ҳамун багаж чанд, ручной чанд буд? 23 килограмм багаж, 10 килограмм ручной дорад. Хоб, доб кун, чақчақ кунем. Кадом нафарое ки мехоҳанд дар эфири мо суҳбат кардан, ссылкаи Ютуба. Э, ҳамин суҳбат эфира ҷазир мекунам, бародаро. Мо худмон лучше чақчақ кунем, хуб нест? Ки розия ки мо ҳамиҷа ҳеҷ кара добавить накунем, худмон чақчақ кунем? Розия наминда. Салом, айноми бачаҳои Димитров. Ӯ номерош кор накардесай, бобош, намедонам рости. Ака Исмоил, ягон повар биёмон. Повари чӣ хеле, бародарҷон? Салом, Фаррух ҳоҷи Шамсулло дар Челябинск. Бале, бале, мешиносум, бародар, мешиносум. Ва ё бародароан манда, ва ё бародаран, рафиқем. Ана, ай кӯдакӣ дар як деҳа калон шудем, дар як мактаб хондем. Ҳар рӯз қатъи ҳамун Шамсулло ҳолмон ҷанг буд. Ҳоли бародар аёзи дӯстем, рафиқем. Вай хай даврои кӯдакӣ буд, ози дӯстем. Ҳофизӣ ҳам мекунӣ, брат? Тӯй кунам, заказ кунам. Не, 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 ҳофизӣ намекунам, бародар. Раҳмат, акаҷон, зинда бошен, зинда бошен. Не, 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 не. Билет Питер, Душанбе бисина. Ҳама, ҳама як гапа нависондай: доб накун, ака, болоро бихон. Гап нест. Ҳама каса суманчик нависондай: болоро бихон. Боло да чӣ боша? Боло да наомада смс. Як бори дига поён да нависон, шояд поён да бинам. Бародарои азиз, чӣ ба мара блок куна? Давлати бедавлат. Не, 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 блок не, блок не. Салом алейкум. Чӣ, ака Исмоил, билет чанд рублай дар моҳи март? Дидан дар ко динан дар я эфирм дар бораи билет гап задагӣ будам. Қаги айнои бачаҳои Истиқлол, зинда бошен. Ҳам пага соат чанд занг занам мешавад, ака Исмоил? Не, добавить кун. Хоб, мо ҳамиҷа шиштагием нест ку, ака. Агар немерем, зинда бошем, бародарои азиз. Нигоҳ кунем, ман як тасмим дорум, бародарои азиз. Ҳамин шумо мана гап занем, ки ҳамин оё ҳамин тасмими ман гирифтагӣ дуруст аст. Ман мехоҳам, ки пагоҳ, пагоҳ ё рӯзи ҷумъа, рӯзи ҷумъа, нигоҳ кунед, ҳаминҷа як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 10, 10 нафар китоби Қуръон, 10 нафар, 10 дона, 10 дона китоби Қуръон дорем. Нигоҳ кунед, оли ман нишон медиҳем. Ҳамин 10 донаро мехоҳам 10 нафарда тақсим кунам. 10 нафарда мехоҳам 10-та китоби Қуръон тиём. Нигоҳ кунед, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ман ҳозир ҳамин эфира барои чӣ рости ҳамин да кардам? Хоб, хостум одамо бисёр шава, ба гап занем. 10 нафар ай дӯстои хидма, ай бародарое ки дар шабакаи мо обуна шудаган, ба муносибати 40 000 шудани каналмон ва ба муносибати омад омади моҳи шарифи Рамазон мехоҳам 10 нафара соҳиби анами Қуръон кунам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Нигоҳ кунед, ҳоли дурунаша нишон метаҳем, бародарои азиз. И чопи навай, и чопи навай. Нигоҳ кунед, бародаро. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дидасе, нӯҳ ранг қатӣ. Нигоҳ кун: як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, хулоса ҳамин хел шаш ранг, ҳафт ранг, ҳафт ранг. Таҷвидш ҳамаш нишон додагай. Хоб, мегӯям, вақте Қуръона кушодӣ, бояд чӣ кор кунӣ? Тиловат кунӣ. Ҳамин хел аст. Морам ака Қуръона кушодем, ба муносибати омадомади моҳи шарифи Рамазон як тиловат мекунем, иншааллоҳ. Мебахшем дар ҳаққи бародару хоҳаро. Бо иншааллоҳ эфира идома метиҳем. Чӣ гуфтем, бародарои азиз? Бо мегум, таҷвидум камтар систа. Агар иҷо аҳли илм шиштагӣ бошен, узр мепурсам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. خب، як сураи дига зам мекунем, иншааллоҳ. Хоб, як сураи дига зам мекунем, баъдан хоб боз суҳбат мекунем. Илтимос, дар вақти прямой эфир будан занг назанем, бародари азиз. Бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим. Алам нашраҳ лака садрак ва вазаъна анка зикрак الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. صدق الله العظيم. Дуо мекунем, ки Аллоҳи нозанин и ояту и тиловати Қуръони азимушшона ба табақаҳои нур ҳамчун ҳадя ба тамом, ба пеши тамоми гузаштагони аҳли уммати Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам бурда бирасонад ва савоб ва самараи инояҳои каломи раббониро мебахшем ба рӯҳи гузаштагони аҳли ҳамин нафару бародарое, ки дар ҳамин эфири мо иштирок доштанд. Омин. Хоб, ман, бародарои азиз, дар инҷа як бародар нависонда, ки Исмоил, хато хондӣ. Ман, бародаро, медонам, таҷвидум сустай, таҷвидум қадар хуб нест. Ба ҳамин хотир пешакӣ гуфтам, ки бародаро, таҷвидум сустай, узр мепурсам аз он нафарое, ки мефаҳманд, мақсад, таҷвидшон хубе. 10 нафара тасмим гирифтам, ки соҳиби китоби Қуръон кунам. Аз ин рӯ кадом нафарое ки мехоҳанд китоби Қуръон ай мо қабул кунанд, рӯзи ҷумъа метонен ай саҳар то бегаҳро омада соҳиби ҳамин китоби Қуръон шавем. Кадом нафарое ки аввал шида мебиёям, Қуръона мегирам рӯзи ҷумъа ай саҳар то бегаҳро. Кадом нафарое ки аввал мебиёянд, ҳамон нафарда як китоби Қуръон метиҳем ва бояд ёдовар шавем, ки ягон навор павор ягон чӣ намекунем, бародари азиз, ягон чӣ намекунем, на навор, на съёмка, на ҳеҷ. Ҳам ту мебиёӣ китоби Қуръонро хоҳӣ мегирӣ, мисол ягон чӣ мехӯрӣ, хӯр, намехӯрӣ, ҳамин китоби Қуръонро хоҳӣ гир, рав. Мақсад бе ягон шарту бе ягон условияи муайян. Рӯзи ҷумъа ай саҳар то бегаҳра кадом нафароетон ки ҳастен, марҳамат кунен, биёен, як китоби Қуръон ай мо гирен. 10 та китоби Қуръон ай, бародарои азиз, ҳамин 10 китоби Қуръон 10 нафарда тақсим мекунам, биёен гирен. Хоб, адрес: Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Кадом нафарое ки дар метро Приморскиен, марҳамат кунем, биёен гирен, бародарои азиз. Ва умедворем, бародарои азиз, ки китобҳои Қуръоне ки ай мо мегирен, мекушоен, мехонен, дар моҳи шарифи Рамазон ҳадди ақал тиловат мекунен ва барои гузаштаҳои ман, гузаштаҳои тамоми бародарое ки дар эфири мо қароранд ва гузаштаҳои он нафарое ки дар ин корҳои хайр моро саҳмгузорӣ кӯмак мерасонанд, дуо мекунанд барои мо, ҳатман дуо мекунем, бародарои азиз. Мо фақат ниёз ба як ҳафт дуои шумо дорем. Як ҳафт дуо кунем, тамом, дига ҳечтон дар кор нест. На подписаться тон дар корай, на лайктон дар корай, на дига чию, дига чию, дига чи. Фақат ҳамин кадом нафаре ки мехоҳад гирифтан, рӯзи ҷумъа ва барвақтӣ биёй гирад. Фаҳмидем, бародарои азиз? Тамом. Нигоҳ кунем, 10 та китоби Қуръон 10 нафарда тасмим гирифтам, ки тақсим кунем. Ҳамин қа занг мезананд дар ҳамин эфир. Охир ин хел намешавад, ака Исмоил, мо дар Москва чӣ херавем? Ҳо, бародарҷоное ки дар Москваву дар дигар ҷоҳо қарор дорен, дуо кунен, Аллоҳи нозанин ҳиммат мона зиёда гардона. Иншааллоҳ, бо ягон вақти дига шумодам равон мекунем, иншааллоҳ. Не, рӯзи ҷумъа, бародарҷон, рӯзи ҷумъа хубош. Ман барое ки пага яду корҳои мушкилиҳои худум қатиём, дар корхона нестам. Рӯзи ҷумъа дар ҳамин ҷо, рӯзи ҷумъа метавонед омада гирифта рафтан гиред. Саломатӣ мехоҳем ҳатман, бародарои азиз. Э, бача, ба монанди Холиқов мулогида гузар. Не, не, бародарои азиз, узри зиёд. Ман бо як бори дига гуфтам, бародарҷонои азиз, ки ман аҳли илм нестам. Ман мутаассифона вақтшда нахондем. Агар не, худо раҳматӣ падарам, Аллоҳ рӯҳша шод, қабрша пурнур гардона, раҳматӣ падарам бурда буд, пеши як қорида монда буд, агона таҳсили мехондум дар пешиш. Лекин ёшӣ карем, ҷавонӣ карем, нахондем, то охирша нахондем. Бачагӣ карем, ис рафтем, ус рафтем, хел хулоса нахондем. Аллоҳ моро бахша, хурд будем, ҳамин сабаб буд. Лабай, лабай, лабай. На прямой эфир да уже нағза кардам. Хайли пештарак дар хона намозуман. Хоб, бародарои азиз, эфира мекушем. Бе, мана мехонам. Майли, Алло нигаҳбонтон, бародарои азиз. Як минут ё ки ҳамин хел суҳбат кардан гирен. Ҳозир ман медурам, суҳбат мекунем. Не, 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 шумо, шумо. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو. Парвардигор аз мо қабул гардон намози атомондаи худани моро ки ба дурустӣ мағфират кунандаи гуноҳон ҳастӣ ва бахшояндаи меҳрубон ҳастӣ. Фурӯхтем, гӯшна. Шавқатда. Салом. Исмоили Тоҷик. Кор кардӣ рӯз? Соз кардем. Кӯдакоро, машалло, хуш ба ҳолтон, ба худо. Тасмим гирифтем, ака, рӯзи ҷумъа саҳар то бега 10 нафарро соҳиби 10-та Қуръон кунем, яктаи Қуръон. Ҳамун Қуръонҳоро мегӯм тақсим кунам. Як нафари да. Касе аввал биё гира рава. Рӯзи ҷумъа саҳар то бега. 10 нафаре ки неки ман мегирам дар гури хона. Гира бара дар тоқчамона беста не. Одамои мехондагия? Рӯзи ҷумъа. Яктаи. 10-тай онҷо. Вай Қуръони тарҷумаи тоҷикиву чӣ дора вай. Ном навис намекунем, номи ҳеҷ карам наменависонем, барои ҳеҷ карам ҷидо намекунем, намемонем. Ҳамин 10-тай насиби кадом инсоне да боша, биёя гира бараша. Ай сар то бега. Бародарое ки дар шаҳри Санкт Петербург ҳастем, фақат одамои эфир разбор касе мегира, китоба насибаш куна, илмоша зиёд куна. Омин, омин, омин. Дар набудагӣ ман чӣ гап буд? Одамое ки ошиқи Қуръонанд, бояд Қуръона бихонанд, ана ҳамно биёянд бигиранд, беҳтарин. Бале, бале. Мешавад. Якеша иншолло ман мегирам. Иншолло. Садқаи овози додарҷон Исмоил. Зинда бошем, бародаро, апау, хоҳаро, ҳама каса. О, эфира куштанӣ будан, маҳалла ба хотири Димитрий гапҳои хато нанависон. Охи, ту агар дар пайи ислоҳи як бар хоҳарат бошӣ, хеле бояд нафаҳмонӣ, охи. Ин Қуръоно 1000 рубл буд. Оптовӣ. Уно дар дафтар аст. 300 рубл, 700 харида будем, 300 рубл дараш омодаги мефурӯшад. Ну, дафтари оптовӣ оварагим даст. Нархи фурӯшум 1000 рубл буд. 300 рубл нархи чизи раҳ буд. Чӣ кардӣ? Нагири ягонча. Да тайх даш. Фарқ чӣ дорад? То рӯз чанд тешон? Ака Исмоил, биё қурутоб мо хӯрдастем дар кафетон. Иншаалло, мо дар ҳиҷомаем. Дар ҷои ҳиҷома намоза хонем, иҷа қати бачаҳо чақчақ дорем. Хоб, соқ саломат омадан, соқ саломат. Иншаалло, омин. Дуо кунем, бародаро, соқ саломат моро ба ҳамо назди падару модар, хеш, табор, зану фарзанд бурда расонад. Сафар дорем рӯзи дуюмда, иншааллоҳ, ки сафар дорем ба ватани азизи худмон, ба хона. Ва тасмим дорум, иншаалло, ният дорум, ки ҳамин моҳи Рамазона ҳамроҳи хонагиҳо гузаронам. Чандин Рамазон шуд, рости гап, дар ҳамин ғарибӣ. Вай мукофот Макатулло. Надами рӯзи ҷумъа. 10-та. Кадом мукофот? Вай дуруст як Қуръон дора, як тасбеҳ, як ҷойнамоз. Бо агар барои занҳо гиранд, инҷа духиёи занона, чизои занона, тасбеҳи занона вайро мемонам. Агар барои мардо гирам, бо чизои мардона. Мардак бори ҳамина худам да 3000 омадага. 3000 омадагия, дар фурӯш 4-4,5 омадагӣ мешавад. 3000 медони, чӣ хеле омадагия, ба як кашу каш то онҷа 10 та вора будам. Як Қуръон дора, як ҷойнамоз, як тасбиҳ, бо ҳамин макатулло худаш. Тора дори охи худат бин, охи тамом, бози намоз хонда. Намине Қуръонша? Қуръонаш намине. Тасбиҳшай, ҷойнамозшай. Ва бисёриё мегиранд, дурушта ягон чизои хеле туҳфагӣ мекунанд. Ба туҳфош кани? Не, мисол, ҳозир ҳастанд, дурушта ҳамиқа чиза. Баъзеҳо мегӯ мегиранд, мисол, чизои занона мемонанд ба дили хучон, мисол. Баъзеҳо роҳати хонаи Аллоҳ макатуллоро мемонанд, падару модарошонро метиҳанд. Ҳар хеле, ҳар хел да туҳфаш мекунанд. Хоб, ака, як китоб дар кор аст. Кадом нафарой да бо мегӯм, китоби Қуръон ман наметавонам дар номи шумо равон карда ҳар яктата номнавис кунам, хеле не. Холис аз барои Аллоҳ, кадом нафаре ки омад, гирифт, рафт, тамом. Ҳеҷ чирам нахӯрад, дар кор нест. На подписаться, на лайк, на поделиться, ягон чи дар кор нест. Ҳам ту биё, гир, рав, тамом. Фақат як илтимос, бар хонша дар ҳаққи мо дуо, тамом. Барои гузаштаҳомон, барои гузаштаҳои тамоми мардуми мусалмон дуо, халос. Исмоил, манам сафар дорам рӯзи дуюм Кӯлоб. Не, ман чӣ мерам? Рӯзи дуюм насиб кардагӣ. Тагаши чига надора? Ҳамин хайван. Не, не, ҳамин бисёра? Ва як тарафшо. Китобое ки ва ручка мехонӣ? Тамом шуд, ҳамаша фурӯхтам. Ака, як китоб дар кор аст, ин қадер монам. Ака, ай, агар Аллоҳ дар насибат боша, ӯ розӣ боша, мегирӣ. Хуб мерасем ба пеши падару модар, иншаалло. Иншаалло, иншаалло, манам рӯзи дуюм сафар дорам, иншаалло, аз Екатеринбург. Кадомура? 10-та ракит сухан кардем, чӣ хел сухана шиканем? Сухана шикаста нашава. Манам рӯзи дуюм сафар дорам. Бояд ай ҳамиҷа бигирем. Бояд ай ҳамиҷа бигирем. Ҳамин корхонамон охи. Исмоилҷон, шумо ягон чӣ кайф мекунӣ? Не, астағфирулло, ки чӣ гуфтасен шумо? Ҳамин гапа биё, илтимос, ай барои Аллоҳ дига нагин. Ҳама дами як гап мегӯен. Хай, ҳусне ки Худованд ами хе додай, ами чашмои ман ами хе карай. Ман чӣ кор кунам охи? Як гапҳое менависонед, ман намекунам, ҳамин чизҳоро истифода намебарам. Ами моро хушомадӣ бугӯй, мо якум бора хушомадӣ, хушомадӣ. Акаҷон, як китоби Қуръон барои фарзанди роӣ намекунам. Бахшиш, Муҳаммадҷон Қосимов, сухан кардагим, сухани мард ягай. Мо сухан кардем, гуфтем 10 нафар мебиё, мегира, меравад, тамом. Ман роӣ намекунам ягон ҷо, ягон вай намекунам. Фарқ надорам, ҳамин саҳар то бегарам. Шаҳри Тюмен, зинда бошем. Ака, чашмот заводской ҳамитария гуфтани. Бале, чашмот заводской ҳамитария. Бача сар. Ини ми қаҳвӣ меша охи, чӣ кор кунам, ини ми қаҳвӣ меша. Не, е, ту дар назар. Не, бача, чокари ту. Не, ака, е, бая би чанд қай, ина би чанд қай. Не, ака, чокари ту 50 сантиметр дарозиш, гир метр, гир ҳар як ҳарф ва чери чор ҳарф меша. А бача сарта. Исмоил, ранги Лев против ганда монанди. Лев против кия ин? Аллоҳ роҳи сафед тия, соқ саломат ба пеш падар модар. Омин, омин. Салом алейкум, куҷо савар доред? Тоҷикистон, ватан. Исмоилҷон, Азиза, бас, биё гир. Азиза, вале удалить мекунам. Салом алейкум, Рамазонда ифтор мешава брем? Бале, ҳатман мешава. Додарам да ҳами ҷайни бародаро, ҳами ҷайни бародаро иншааллоҳ мегузаронам. Акаҷон, ман чӣ мехӯрам? Акаҷон, Исмоил хор хуба? Эй, ина бега. Прямой эфир да чиай? Ака, мақсади ҳамин прямой эфир да чиай? Бе ҳеҷ иним хе суҳбат. Ягон мақсад не. Амрад ай куҷои Тоҷикистон? Амрам ай Дарвоз. Исмоилҷон, додарам дар Тоҷикистон тамом шуд. Мисвокам тамом шуд, зубной пастам тамом шуд. Рамазон муборак шава, Исмоил. Шумо шумодам. Майли, хоб, Алло нигаҳбон, майли. Салом, ака Исмоил. Ва алайкум ассалом. Сағра воима мекунӣ? Столовитон дуромадем. Қимати баъд эфира боша, боша, воима мекунӣ. Арзон, арзон айку, бародар. И Азиза худаш чизмон қиматай ки, бародар, чимон қимат буд? Бале, қурутоб 200 рубл қиматай, ош 300 рубл қиматай, манту 300 рубл қиматай, бародар. Дангича дорен, ака Исмоил? Не, не, ман дангича надорем. Прямой эфир. Рафт. Зинда бошин, ака. На худ 200 рубл, 300 рубл қимат боша, бародаро, бепулш кинем. Мо ӯ фикри расходша намекунем, бародаро. Ам болош я маблағ чиз монда мефурӯшем, ки ҳамон зиндагимонда туғри. Дар ягон ҷо ҳаста ҳамин нархҳо қати, ҳамин нархҳои чизи мо қати ҳамин? Намедонам, ба худо, баъзеотона чун чӣ хеле мефуро, ҳеч нафаҳмидам. Инсон бояд ҳам я фикри худша накунад, фикри ҳама тарафа кунад. Худо нарх навои ҳамин бозорро медонем ку чӣ хеле. Равен, як кило помидорро нархша пурсен, вале як бор чанд сума. Ё равен, бодринга як бор як килоша пурсен, чанд сума. Равен, як линча орда нархша пурсен, чанд сума. Ё биринҷа равен, як бор пурсен, чанд сума. Рафта гу, ба худо, дар ҷои мо як. Зубайра Хоҷаев, садқаи номи Зубайра шавӣ. Гӯш ку, бародарҷон, мо шуморо маҷбур намекунем, зора намекунем. Гуфтиу гапо, шав айҷоги хотон бедор намекунем, ки дуроин эфири моро тамошо кунем. Чӣ ба шумо ин қадар инсонои дил сиёҳи, бахилиям, хе дарунсиёҳе? Бародарҷон, намехоҳӣ, набин, буро, рав, тамошо. Охи, Ютуби калон, дадри Ютуб чизе мефурата ҳастай. Маъқулут нест, писандат нест, бародарҷон, буро, рав, як ҷои дигара тамошо кун. Гир, мана блок дамон, заблокировать кун, дигар ҳами сайти мана пешит намебро. Агар заблокировать карда натонӣ, дирни ҳами Исмоил Тоҷик нависондага ку, дирни ҳамун сайти Исмоили Тоҷик медрои, нигоҳ ку, дар параш се нуқта, ҳамун се нуқтара ҷиқ, ҳамунҷо нигоҳ кун, ихе боло кун, нависондага заблокировать пользователь, ҳамихе заблокировать кун, рава, бародарҷон, дигар намебро ай пеши дохи. На хита гунаҳгор мекунӣ, на мана гунаҳгор мекунӣ, на сари хита вайрон мекунӣ, на сари мана вайрон мекунӣ. Рав, чизе маъқул айта, аввал тамошо кун. Ман ягон таи шуморо маҷбурӣ дири каналам наовардам, надроварам ку. Шуморо ҳеҷ кат гуфти ӯ гапо занҷирбанд карда дар дари канали ман бастагӣ нест. Аҷоиб, хеле одамои да камтарак инсонои ҳами дилат тоза гирем, бародаро. Ман ку ягон таи шумо да на бадим расидай, на залалам расидай, на ягон таи шуморо ягон гапи хато мегум, на ягон гуфтию гапо, ягон барномаи нито мекунам. Суҳбати оддӣ, суҳбати чахчах. Хай, ягон одами гум шудагиро ё ягон паспорти гум шудагиро видео мекунам, мегум, фалон одам ҳуҷҷатша гум кардай, барои ёфтанаш кӯмак расонем, фалон одам гум шудай дар фалон шаҳр, ёфтанаш кӯмак расонем. Тамоман чӣ кори хато кардам охи? Аллоҳ ҳидоятат кунад, Зубайра, садқаи шави, ин қадар номи зебо дорӣ ту. Пага. Салом, ҳамсин, саломат бошӣ. Судайсҷон, салом, ҳамсин, зинда бошӣ, саломат бошӣ. Нархот созе, ака. Барои дору дар кор +7 952 250 952 225 69 33. Исмоилҷон, зиноме. Астағфируллоҳ, алҳамдулиллоҳ, астағфируллоҳ. Нанависонед, брат, ба муомилаи хуб намекунед ба клиентҳо, грубовать мекунед. Астағфируллоҳ, киҷон, чӣ грубовать кардем, бародар? Ҳами худада чӣ? Нахо ман грубо бо ҳамин қадаре ки ман клиентҳомона хушомадӣ мекунаму чӣ мекунам, дар ягон кафеи хеле намекунам, бародар. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Дарвоза чӣ ном дорад? Рустам. Акай Рустам мегарда. Зиндагӣ мекарди, ҳар рӯз талоид мерафт. Зинда бошӣ. Ман дар Тоҷикистон, худам Ӯзбекистон нон ҳам мешавад. Бале, биёен, бародаро, фарқ надорад, барои муҳим не чӣ кора. 100% ака, бахо блокш кун. Не, не, блок накунем, блок накунем. Аҳмад соф блогеро ҳаромхӯрен баъзетон. Охай, баъзе трам, бародар, манам наметавонам хезм гӯм, ки ҳамаи зубайраҳо ҳаромхӯрен. Наметавонам гуфта ку ҳамаи зубайраҳо ҳаромхӯр гӯи, як маҳшар зубайра солиҳан гуфти ӯ гапо инсонои хубан. Ман наметавонам хоҷаифоро дашном кунам, правильно? Ини ман ҳозир хезм гӯм, ҳамаи хоҷаифо ҳаромхӯрен, чӣ гап мешавад? Блогер гуфта ҳама блогеро меги, кира ҳаққи кира хӯрдем? Ини ман чӣ ҳаромхӯрӣ кардам? Ҳаққи кадомита хӯрдам? Чӣ чӣ зарарам расида? Чӣ ҳаром хӯрдам? Кани ҳами ҳаромхӯр мегин, ай кадом исбот карда метавонед ҳами гаптонда? Шумо худтон вообще мефаҳмед, чӣ гуфтестед? Машаалло, беҳтарин. Ман худам мефаҳмам, ҳозир ҳама чӣ қимата. Манам дар кухни кор мекунам. Зинда бошӣ. Алло, барои дору кадом номеро занг занем? +7 921 225 69 921. Сарам вайрон шуда, ёдам биромад номери худам, ёдам биромад. Номерам намедонам, ами ҷаволи менависонам, видеом да дуро бинам ҷа аста. Исмоилҷон, эфиртон. Аминҷон, Аминҷон кияй? Аминҷон кияй? Аминҷон, Дилором, удалить накун. Дилором, ягон каса удалить накун. Акаҷон, кадомеш ки дашном мекунам, ба фикрам дар конкурсҳо бисёр бой додагай, пуле надорам. Браво, оста бугӯ. Дар видеом номром аста, ака, ҳозир ҳақорат кунам, мехонӣ ҳами пара гапоша хон. Суманчи хондестам охи. Суманчи, номром +7 952 225 952 225 69 33. Худат не, ака, коргартон. Коргарам додарам мешава, Муртазо, Саид Муртазо. Вай додармай, додармай, худма муомилаи хушрӯ дора қати клиенто. Чӣ хел вай нас чӣ гапи хато гуфтагай? Ҳоли файродиш мекунам, ҳаминҷа мебиём, як гап хе, биё пеши ман, биё, бародар. Ами пиасе нависа, чӣ грубагӣ карагай? Хе, биё пеши ман, агар ки бе ҳеч ами грубагӣ кара, пус шайтанаш мекашам, мекунам дар пеши шумо. Додари худма, ягон бегона нестай коргари ман, додарма, ҳичи ҳичи вай намекунад. Исмоил блогер нест. Салом, сози хуби, ака? Падару модар ҳама соз, алҳамдулилло, мешаванд. Зинда кушти ку, занг мезанам охи, дар эфирум охи. Суманчик, дар эфирум, барои ҳамин дар эфир чӣ хабар дорам? Сабр нашавад. Ман номероро навистам, намебара. Ака Исмоил, зури буд, қуртоб. Саломат боши, ака, саломат. Салом. Ба Аллоҳ қасам бихӯр, ки ҳаром ва суми мардума нахӯрдай, Аллоҳ нахӯрдай ноҳақ. Валлоҳ, биллоҳ, таоллоҳ. Месси, Леонел нависондагӣ ай соли 2018, 19, 20, 21, 22, 23, ина 24 шуд, ина 24 дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ. Гӯем, фаъолият мекунам. Дар вақти коронавирус ҳамон қадар мардуми хайр, бародарое ки буданд, ҳастанд, медонанд, ҳамин қадар зуборҳои хайрияве ки кушодагим, ҳамин қадар корҳои хайр динам, мақсад об бироварагем чандин деҳаҳодаву чандин ҷоҳода, мактабам ремонт кардему об бироварему чӣ кардем, ҳамин қадар, Аллоҳ шоҳидай, дар ягон ҷош на картаи хидма мондам, на аз ягон ниёзмандаш як рубл пул гирифтам. Ҳатто маҷбурӣ дар кисам пул ҷиқидагиам гирифтагӣ нестам. Гирифта дангала додагиам, дар рӯи ҳавлишон биромадагиам. Ҳамин хел ҳолате буд, ки рафтем, як ниёзманд дар вақте кӯмак расондем, хонааш вақте рафтем, ҳамун пул дар кисам пул ҷиқид, ҳамин хел пула гирифт, овард, дар кисам монд. Ҳамин хел дангала, ҳамин хел дастша задам, дасти очаша, очаш буд, як занак, ҳамин хел дастша задам, дангала додам. Алло, рафиқое ки бидан медонам, ман чӣ дурӯғ? Алло болои сар дай мебина ку. Мо ин корҳоро барои чизо намекунем, бародарои азиз. Офарин асабои шумо, Исмоилҷон, омин. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Ман ҳама видеои ниёзмандома удалить кардагим бу. Нигоҳ кунед, кадом нафаре ки ман да муроҷиат кардагиай барои кӯмак расонидан, бо ман видеошо удалить кардагим. Ай канала занг мезана, мега видео, мақсад кори мо буд, шуд, мегирим, удалить мекунем, шитобе ки пагаҳ айбайн ягон қана гузара, ҳаваи ҳамсояҳошон, хешу таборошон, ёру рафиқошон дар рӯш накашанд, наган ки эй, тир фалон, ё ки кӯдакош фардо калон шудан, наганша ки оти ту фалон рӯз дар фалон эфир биромада буд ё очи ту фалон рӯз дар фалон эфир биромада буд. Баъди эфир занг занем, баъди эфир занг занем. Ҳама ҳаму ина бо, агар ки ини Лионел Месси желание дошта бошӣ, мақсад биё пеши ман, ман контакти телефонро ҳуй мекунам, номрои ҳамин бисёри ҳаму инсоное ки мо мисол мисол кӯмак расондемшон, номрои телефоношон дар канали ман аст, дар контакти ман аст. Дига даҳаном гапа намегирад. Дар контакти ман номрои телефоншон аст, метем номрои телефоншона, равем, тафтиш кунем, ба дили пур дар ки ҷой хоҳем тафтиш кунем. Не, ҳақорат накунем, бародаро, ҳақорат накунем. Маша, зинда бошед. Сафсата нагӯ ку, қасам қасам хӯрдум охи ку, се намуд қасам ай, бо чӣ қасам хӯрам? Валлоҳ, биллоҳ, толлоҳ гуфтум ку, Аллоҳ шоҳид ай, гуфтум. Бо чӣ гӯм охи? Шуморо мефуро, чӣ хеле қасам хӯра одам? Тавба кардам, худо, ҳамин се қасам ай мегишон, бовар намекунанд. Месси, Лионел, бо кроме ҳамин се қасам чӣ қасам ай? Чӣ гӯм? Нон бизанам гӯм? Чӣ гӯм охи? Чӣ мега? Конкурс мекунӣ? Астағфируллоҳ ку, э бача, ту чӣ пиаса? Ту ай пеши худу чӣ гуфтестай? Дар сурати Закир Найка мондагӣ бо бародар, хеле туҳмата накунем дар ҳаққи ман. Ман конкурс мекардам, 7 сол пеш мекардам, фаҳмидӣ? Аллоҳ и қадар неъмата, и қадар кор, и тиҷората насибум дай, Аллоҳ баракат ша тия, ҳамин чиз ба ҳафт пуштаи ман басай. Ман шумо чӣ гуфтесен? Конкурсу конкурсу. Ака, илтимос, ҳамун шеъре ки дар эфири хонди қати лангарӣ як бори дига хон. Беҳтарин инсон, зинда бошӣ. Салом, короче, ака, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва ман мухлиси Месси. Удалить накунен, э мардум, беман накунен, админо, удалить накунен беман. Ман бехонум ақаллан чӣ нависондагиам, баъд удалить кунен охи. Ман нахонда чӣ ба удалить мекунем? Мумкин ягон гапи хуб нависондаги охи. Беҳтарин одаме, зинда бошӣ. Исмоил додар, як бор ҳамун шере ки дар эфири лангарӣ хонди ку, як бори дига бихон. Ҳамун шера иққад мухлисаш бисёр шуд. Акай Исмоил, қасам хӯр, ки буз нестӣ. Тавба кардам, Худо. Давлаттова Амин, Давлаттова Амин, ақлтон амиқ кор мекунад, ба Худо, ақли шумо инамиқ кор мекунад. Фаҳмидед? Шумо як бор шабакаи Тиктоки ман дуроен, ай солҳои 2018, наворои 2018, 2019, ё шабакаи Фейсбуки ман дуроен, наворои ай солҳои 2018, 2019 мана тамошо кунед. Исмоил ба чӣ қадар азобо кор карага, дар ки ҷоҳо кор карага, чӣ коро карага, ман ҳамаша дар шабакам парфтагиам. Ман агар гуфтагии шумо мебудам ку, ҳозир медонед, дар чӣ вазифаҳо будам. Шумо чӣ гуфтесен, Давлатова Амин? Мирзо кияй? Эфири Мирзоя дуро тамошо кун. Мирзо кияй? Мирзо пеши худам недуро, эфири Мирзоя тамошо кун. Мирзо кияй? Бугӯ, ки бизнесим соз шава, рост мегӯм. Акай Исмоили, қаҳқаҳо эфири туро тамошо доранд, разбор накунӣ, удуш кунӣ. Зинда бошӣ, разбор намекунӣ. Не, ман ягон гапи хато, бародаро, биё, сари ҳамин мардумро вайрон накунед. Зинда бошед. Салом. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Исмоилҷон, чӣ нахӯрда сайкун? Не, ваҳдат ба пеш, шер на. Зинда бошӣ. Салом алайкум, бихон дар илтимос додани поз як бор. Ҳайронам аз мароми ин мардуми паст, ин тоифаи зиндакуши мурдапараст. То ҳаст ба зиллат бикушандад ба ҷафо, то мурд ба иззат бибарандад рӯи даст. Баъди маргам дар сари қабрам гиристанҳо чӣ суд, аз қафои тобутам вой дод гуфтанҳо чӣ суд. Қатъи барада, кия Мирзо? Ман намешиносам Мирзо, ман якум бор дидистам Мирзо. Вай Мирзо, Мирзо қатъи ман ягон таш қатъи алоқа надорам, бародар. Шоира буда, шоир неста ин. Мо шуморо ягон безеб нагуфтем, пурсидем, ҳастед? Бобои лангарӣ, эфир файрод кун. Вақте ки шата мехӯрдӣ, ака, нақл кун. Гап нест, ака Исмоилҷон. Акаи Қурбон Ибрагимов, соза, алҳамдулилло. Хоб, ҳазор бор шукр. Камтарак асабом вайрон кард, ами яду одам дуромад. Ман эфира аслан, бародарои азиз, хостум ба самъи шумо расонум, ами нияте ки дорум, ами нията. Лекин иҷа дуромадан, баъзеҳо эфира ҷазир кардан. Аму 10та қуръоне ки дар аму ҷо мебинем, қуръонҳои ранга, тасмим гирифтагим, ки ами 10та қуръона 10 нафарда тақсим кунам, бе гуфтю гапо, бе ягон шарту бе ягон условия. Ҳамин хел касе ки омад, рӯзи ҷумъа омад, гирифт, рафт, тамом. Биёем, бародарои азиз, кадометон ки қуръон хондан мехоҳед ё ки фарзандотон, оилатон мехоҳад қуръон хондан, вале имкони хариданша надоред, бигирен, бихезен, биёем, бародарои азиз, яктаи қуръон гирен, равем. Як дона қуръон дар эфирам нишон додум, мегирен, мерен, мехонен, дар ҳаққи мо як каф дуо, фақат, фақат дуо, аз шумо дуо, тамом. Барои гузаштаҳои ман дуо кунен, барои гузаштаҳои тамоми мардуме ки мардуми мусулмон дуо кунен, барои мардуми осебдидаи Фаластин дуо кунем, бародарои азиз, барои мардуми аз ҷанг зарардидаи Фаластин, барои шаҳидое ки дар Фаластин ҷони худшон аз даст додан, барои ваё дуо кунем. Ҳеҷ карданам натонистем, дуо кунем, бародарои азиз. Барои мардуми азизи Тоҷикистони худмон дуо кунем. Дуо кунем, ки Аллоҳи нозанин ин мулки зебое ки мо дорем, Аллоҳ то охир ҳамихе зебо нигаҳш бидорад. Ин тенҷиву ободие ки мо дорем, Аллоҳ худаш доимо ҳамихе тенҷиву ободӣ бошад, то охир ҳамихе тенҷиву ободӣ бошад. Дуо кунем, ки мардуми мусалмони моро Худованд нигаҳбон бошад ва мардуми ғариби моро дар корҳошон баракат ато бигардонад ва Аллоҳи нозанин осонӣ биёра ба корҳошон. Тамом, фақат дуо кунем, халос. Роӣ намекунам, бародаро, биёен, гирен, ҳамиҷа равен, тамом. Чо карди, рафти? Исмоил, дар мактаб муаллимо мезаданад? Ростша бугӯ. Ҳар рӯз шата мехӯрдум. Рӯзе набуд, ки мана идорачаи муаллимо надрора, дар уҷа як шата шаб накунад. Ҳамин асобина синфи нӯҳ, 10, 11-имда, рӯзи синфи ҳаштмим, ҳашт, нӯҳ, 10, ҳами чор фасл, чор чида. Ма дароӣ мекунӣ, ака? Падарам дароӣ мекунам Тоҷикистон. Наҷибулло Сардор, Наҷибулло Сардор, бародарҷон, кай вақте ки ту да туғурӣ омад, биё, гир. Ман худам падар надорам, лекин падар дароӣ кун, хона дар ҳаққи падари ман як дуо кунам, барои падари ман дуо кунам, барои ҳар ҳарфе ки, иншоалло. Салому алайкум, сози шумо коруқба, бачаи Гачина, бачаҳои Гачина зинда бошен. Омин, ака. Ака, як бор кардум, нав карда будам ку. Муаллими адабиётам кӣ буда, шеъра зур ёд додааст? Муаллими адабиёт мо Бузургов Шамсиддин. То дар синфи ҳафт, панҷ, шаш, ҳафт кӣ буд? Ибрагимов Маҳмадӣ. Зинда бошӣ. Дузд будӣ майдакида? Не, дуздӣ намекардам, лекин дуздӣ ростӣ кап карагем, лекин нақл карда будум ку, арматурдузӣ ма нақл карда будум ку, ҳамунҷо ҳам задагиан ма, баъд явай бас карагем. Ака, ягон бор муаллим ба кала задагаита? Не, не, ба кала муаллим чӣ хеле ба кала мезанад? Тавба карда худо. Ака, ёфте зарак барои фатир кардан? Не, наёфтем. Бас, дурӯғ бугӯ. Чӣ дурӯғ гуфтам, Неъматҷон? Чӣ дурӯғ гуфтам, Неъматҷон? Салому алайкум, сози Исмоил, коро хубай? Салом, ай бачаҳои Гачина, зинда бошен, бачаҳои додар. Ҳамун шеъра дар Ватсап нависроӣ кун. Габи Мариям дар руд. Астағфириллоҳ кун. Месси Леонел, Месси Леонела биё удалить кунем, ки ҳамин бародар ё ки времени я вай кунем, шояд я 30 минута времени маҳкамаш кунем. Бародар, 30 минут пас шояд ки ақли дастсарат биёяд. Ту ҳозир моро тамошо карда метавонию нависонда наметавонӣ. Кӯшиши навистанам накун, барое ки навистагӣ намебиём. Пага ман биём, мешавам ба сари китоб. Не, рӯзи ҷумъа гуфтум ку, бародар, рӯзи ҷумъа. Ман пага кор дорам, камтар кор дорам, дар ҷои корум нестам. Ака, мара ба химчак медад. Зури синф буд ё не? Э, не, ар якта зури синф буд, ки ман зури синф набудам. Ман майда будам, қадим байни ҳамсинфомона ҳама майда будум қариб. Зури синф набудам, не ки хам хуни бинӣ будем ҳама, ҳаму синфмон ҳамашам. Кадом фана нағз мебинӣ, нағз мебинен? Ман ростӣ бисёртаргӣ ана таърих, адабиёт ба математикадам хай соз будам. Таърих, адабиёт, ҳамин чизода бисёр кардагим, забон, адабиёт, таърих, ҳамин чизо. Вале худам биолог хондагим. Исмоилҷон, муаллими Акбар дарс додага? Не, Акбарро намешиносам. Муаллими адабиёт ин додар беҳтарин муаллим. Зинда бошӣ, расуло. Э, дурӯғ гамедӯзӣ накарда бошӣ? Не, дӯзӣ кардагим, мегум ку, кардагим кӯдакиёда. Ту лаққи дигар кор надорӣ? Не, ох, чӣ кор кунам, бародар? Ака Исмоил, ҳамавақт ба пеш, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Ҳақорат накунед, не, бародарои азиз. Астағфирилло, астағфирилло. Бори асоев, ин туҳмата накун нисбати мо. Ай Аллоҳ битарс, туҳмат накун, гуноҳ нагир бахта. Қатъи муаллиматон як ба як задагӣ? Муаллимтон не, не, қатъи муаллим як ба як задагӣ нест, мегум. Бо ҳеч не, ҳам суҳбат дорем. Салому алайкум, мардуми Кӯйбеш, ба пеш. Агар фатирошон маъқултон нашавад, чӣ хел ответ ш метен? Рушда мегӯ, нашед? Бале, мегӯ. Сафар Амонов, ҳақорат ман, ҳақорат ман чо кардам? Ҳеч не, ҳам суҳбат кардем, дуздоро нақл. Хизматсози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Иброҳим И кӣ боша? Иброҳим И ҳам хизматсозӣ нависта. Алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат. Иброҳим И кӣ? Тихдат кадом ҳам хизмат монӣ? Хулиган гузаштагӣ. Мариям хоҳар Аҳмад, ё кам-кам хулиганиро карагем. Кай мере ватан? Рӯзи душанбе, насиб кардагӣ боша. Ака Исмоил, дар шаҳри Перм ҳиҷома ҳастай? Номеро бугӯ, илтимос. Намедонам, дар шаҳри Перм. Ҷумъа саҳар қатъи соатҳои 12 меша. Ҷумъа саҳар қатъи соатҳои 12 меша. Ака, полшакактон кӣ буд? Полшакаки чӣ? Салом, эй лақӣ. Лабай, Владимир Антонович. Исмоилҷон, муаллими Акбар дарс додагай? Не, не, муаллими Акбар надоштем мо. Спорт, ака, гап не, зинда бошӣ. Ака, билет бинед. Билет наметавонам дида озида. Билет дар уҷа. Кадом сол хизмат кардай? 2012, 2012, 2014, ноябрьский призыв. Чо карди, ама? Ама хуб, алҳамдулиллоҳ. Таърих чи? Биё, ами мана боз санҷиш дар имтиҳон да нагирем. Исмоил, аҳамият натия, хеле ранги хайвонай, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Барои бачаҳои қумсангир, бачаҳои қум, бародар, як чӣ пурсам, шумо чӣ кораед? Ман ҳичи, ҳама кора, бародар. Ман аслан чӣ кор мекунам, хидмат дар назар дорӣ? Вақтое ки дар ҳиҷома, ман худам ҳиҷома мегирам, бародарои азиз, инемиҷа ҷои кори хидма, ина ҳиҷома, инами фитобочка, инами чиз, мақсад, инемиҷа ҷои кормай. Ҳиҷома мегирам. Рӯз вақтое ки клиент надошта бошам, ҳиҷомамда кафеда додармай, додарам кафеда кор мекунам. Вақтое ки ҳиҷомада одам надошта бошам, додарма ёрдам мекунам, мерам пешхизматӣ мекунам, мардума биёврав мекунам, хушомаде мекунам, билет мефурӯшам вақтҳои бекоримда, тиҷорат. Хулоса, кор надоред ту дигар? Не, охи, кор надорам, чӣ кор кунам? Ака, Мерседес ё БМВ? Опел. Бародар, омӯзгор кор кардагӣ, падарта раҳмат, зинда бошӣ. Ҳазор акай лангари одами корсозагира намедонам. Ранги кӯдак гап мезанӣ, бо ранги калонош чӣ хеле, ака? Зуршо Саймузаффар, чӣ хеле гап занам бо Зуршо? Кадом сол хизмат кардаед? Ноябр 12, ноябр 14. Ҷавоб надодӣ. Мақсуд чиро ҷавоб додем? Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Мегӣ таъриха медонӣ, таъриха. Ай кадом муаллими бисёр шата хӯрдагӣ? Ай кадом муаллим бисёр шата хӯрдагӣ? Як муаллим доштем, Ибрагимов буд. Аллоҳ худаш, ака, Худованд дастош дарда набина, беҳтарин муаллим буд, илми хуб дошт, лекин беҳад бераҳм мезад. Саломат, биё, ака. Ва алайкум ассалом, биё, бародарҷон. Тамошо ка, ака, ҳиҷомай дар эфирм бахш. О, ҷои ҳиҷомай, ака. Биёем, бародарон. Ассалому алайкум. Биёем. Бахшида, прямой эфир, хуш омадед. Биё, бародар. Чӣ гӯз? Фитобочка, ҳиҷома, банкаш, массажиш ҳамаш 2000 рубл. Ҳамаш 2000. Кай вақте ки мехоҳем, омадан гирем. Сачоқтона неки гирем, биёрем. Салому алайкум. Хуш омадед. Фитобочкаш, массаж, ҳам аппаратный массаж, ҳам ручной, ҳам вакуум массаж. Се намуд массаж, ҳиҷома, хунгириш ҳамаш дар дунаш 2000 рубл. Фақат сачоқтона гирем, тамом. Хуш омадед. Зои аксия фақат эълон кардам. Гап нест, иншаллоҳ, гап нест. Хуш омадед. Майли, хуб, хуш омадем, бародаро. Ягон камбутӣ боша, узр. Биёем бо, майли. Марҷон, қатъи. Салому алайкум. Ҳам Муртазоро нигоҳ кун. Ай кадом муаллим шака хӯрдагӣ? Гуфтум ку, салому алайкум, садот паста, Исмоилҷон. Овозум баландай ку? Салому алайкум, ба ман корай, фақат аз таможни гузарон намешавад, шерат зур будаи, раҳмат. Чӣ чира мегӣ? Мардуми Фархор ба пеш. Мардуми Фархор ба пеш, зинда. Ака Исмоил, корча задагӣ рафтан, ака, ман намедонам. Билет бинед, Москва, Душанбе, числои шашум. Бародаро, барои билет дар WhatsApp нависонед. Кадом сол хизмат кардагӣ? Ноябр 2012, 2014. Дар бачагӣ кафтарзанӣ мерафтӣ ба Симак? Не, кафтарзанӣ намерафтем. Ман рости гап, як бор як майна задагим. Хона оварагим, очам қиззадагиай ма, ки бо як бори дига ӯ вақто дар ёдтон боша, агар ҳозир намедонам, ҳамин кӯдакҳои ҳозира ҳамин корҳоро мекунанд, намекунанд. Мо, ҳамин бачаҳое ки ҳамсинни соли ман буданд, майнара зубонша мебридану шир медодан, гап мезадан, гуфтам, хеле вай мекарданд. Ман ами я майнара, я чуҷаи майнара, майнара калонша худша не, чуҷаша майдаакша. Ҳаваям я бачи амаким Хуршед меган, ҳамн бачи амаким додак ма, бо ҳавай нишон дод, гуфт: мебари, зубонша хеле мебири, хеле мебири, шир метишам, хел хел бониш мекунӣ. Гирифтам, то хонаро овардам, омадам хона, қайчи очама гирифтам, гуфтам: ака, зувонша мебурам, майнара зувонша мебурам. Ки очам яке дид, гуфт: чо мекунӣ? Гуфтам ки ҳеч, майнара бонӣ мекунам, ки анқад ҷанг кардам. Гуфт: обратно барда, ай ки ҷое гирифтӣ, барда ҳамун ҷамон бола. Гирифтум, обратно бурдум, майнара да ҳамун ҷамон. Ман, рости гап, ҳайвонот хариди, хеле ҳайвон зана кишай, хеле вай надоштам. Шумо хоҳ бовар кунед, хоҳ не, ман то ҳозира як мирға даже калаша гирифтагӣ нестам. Хоҳ бовар кунед, хоҳ не, Аллоҳ шоҳида. Дар хонамон мурғомон касал шуд як вақт. Ҳами ҷиянам, бачаи акам, инами реальный кора, инаи ҷиянам дар ҳами ҷай шоҳидай, бо ҳамсояҳомон даже шоҳиданд. Бачаи ҳами акам мирға гирифт, овард, гуфт ки: ака, киш, ки мемра. Як хуруси калон буд. Киш, гуфт ки мемра, мурдестай. Ҳами корчара дар дастам қабидум, ҳами рӯи мирға нигоҳ кардам, сар додум шад, гуфтум: ман намекушам. Гирифтам, бурдан дар хонаи ҳамсоя, каллаи мирға ба як ҳамсоямон гирифт. Ман накиштагим наметавонам, дилам намебардорам. Марам хоҳар пораш мекунам барои Исмоил. Риша мегири ё ами риш қати мерай? Ҳами хе мерам, иншаалло. Спор, зинда боши, омин. Зиёиддин акҷои фарқ кунам, бародарам, ки заграни тоҷикӣ дорам, метавонам бирам? Не, через Беларусия мери, через Беларусия. Мақсуд мемгарем. Акаҷон, Исмоил ҳозир дар ҷои? Ҳозир дар ҳиҷома, бародар. Бобои Исмоил, як китоби Қуръон бо забони тоҷикӣ ман дар равон намекунӣ? Бобош, роҳӣ карда наметавонам. Бародарои азиз, биёен, гирем, барен. Кором бисёр, қафои кору бору ман наметавонам равон карда, бахшиши зиёд. Хоб, беҳтарин, апаҷон, ту чабан. Салом алейкум ба ҳама мардуми мусулмон. Исмоил, хаста набошӣ, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат, беҳтарин, Худованд нигаҳбон. Барои чӣ ай мардуми Питер маҷбурӣ пули мурда мегирем, фиреб менен? Шуморо дар ТВ дидем ва шунидем. Астағфируллоҳ кунем, Аллоҳ худаш медонад. Хизмате ки бародаро барои равон кардани маргу мурдаҳои бародару хоҳарои тоҷики худмон кардисиянд дар шаҳри Санкт Петербург, ино баҳо надорад, баҳо. Холис хизмат кардисиянд. Ба қадри ин шермардо расем. Аллоҳ шоҳидае, ки рӯзеш меша, ки шермардоро ай даст метиҳем, пушаймон мешем. Фаҳмидем? 1 рубл ҳатто намегиранд, 1 рубл аз фонди хайрия намегиранд дар кисои худшон ё ки хонашон ягон чи гиранд, баранд. 1 рубл. Шумо ай Аллоҳ тарсем. Ин тӯҳмате ки нисбати бародарое ки шабонарӯз дар хизмати бародару хоҳаро ҳастанду барои равон кардани маргу мурдаҳои хизмат мекунанд, ин хизмата ҳар ка карда наметавонад. Фаҳмиде? Ба қадри ин шермардо расем, дуо кунем барошон, ки Аллоҳ сафшонро зиёда кунад. Ман бовар дорам, инами тира, бародари азиз, агар баранд ҳамун морг барои кофта ёфтани як мурда, агар ҳамун дуруни морг дуроваранд, талхакаф нашавӣ, як моҳ мулло нахоната чизе мегӣ. Гӯ, бародар, ин бародаро аз тарсу аз ҷону аз ҳама чишон на ба дар роҳи Аллоҳ гуфта хизмат кардасиянд. Меранд, мурдаҳоро мекованд, меёванд, мегиранд, ҳуҷҷат туғрӣ мекунанд, ҳуҷҷатҳошонро омода мекунанд. Ин қадар хизмат мекунанд барои мардуми тоҷику барои бародару хоҳарои тоҷики худмон. Шумо идами рӯз мехезем, бо барои як гапи ким, кадом як ҳарромие, ки як душмани давлату миллату душмани мусалмоное, гапи ҳавае бовар мекунем, мехезем, бо гапи ҳавае об метиҳем. Аллоҳ худаш ҳақиқата медона, мебина ва иншааллоҳ ҳақиқат дер ё зуд ошкор мешавад. Ҳама касаи чиза умед ай даргаи Аллоҳ дорам, ки мебина, мефаҳмам. Фақат хоҳиш мекунам, ба қадри ҳамин шермардое ки хизмат мекунанд барои миллати тоҷик, ба қадршон расем. Бовар кунед, рӯзе меша, ай даст метиҳемшона, рӯзе меша, пушаймон мешем, рӯзе меша, ки барои ин инсонҳоро худкушӣ кардани мо. Рӯзе меша, ҳар як инсон пушаймон меша. Баъд ай даст додани ино ба зорову нола мекунен, баъд иқа вағвиғ мекунен, доду вой мекунен, ки дига чора нест, дига фоида нест. Ака Исмоилҷон, гаптон надорам. Зинда боши, оқои Исмоил, хуб ҳасти? Алҳамдулилло. Ассалому алайкум, супорд, ака, Худованд ҳамаи моро нигаҳбон. Омӯзгорон ба пеш. Самир нависонда: аруси синфи ҳашти бе ба ёд додааст. Киро мегӯӣ, намедонам. Ай ҳамин гапи бекор чӣ фоида мегирӣ? Ден мигранта, ден мигранта, кори хита. Ту ҳамин гапи бекори мана тамошо кардан чӣ фоида мегирӣ? Барои чӣ медуроӣ, мана тамошо мекунӣ? Раст ки маъқулут нест, раст ки ягон фоида надорад, накун тамошо, рава як кори фоиданоки хита кун. Ден мигранта, то оне ки мана насиҳат мекунӣ, чӣ фоида мегирӣ гуфта, худта савол те, ки чӣ мековӣ дадри канали ман, чӣ тамошо дорӣ мана? Сухани ман ки туда маъқул набоша, писанд набоша, ягон фоида надошта бошад, наки тамошо, равай қафои як корот бору чав. Ака, ҷои кортон дар куҷое? Дар Санкт Петербург, метро Приморский. Бародаре ки гражданин заграни тоҷикӣ дорум нависондестай, бародар, ҷавобу додум, не мегум, наметавонӣ рафта. Бародар, як бор нависондӣ, илтимос, бас будаги сохӣ. Загран тоҷикӣ намешавад. Не, бародарҷон, равон карда намед. Исмоилҷон, бипес, саломат бошӣ. Ака Исмоилшо, сози хуб, алҳамдулилло. Ман надорам загран русӣ. Салом, бародар, барори кору. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, бародар. Апрел да билет арзон мешавад, иншаалло. Ака, сачоқ баром? Бале, сачоқ биёрен ҳатман, бародар. Ман граждан зинда. Донишгоҳи миллира муаллими Дадабоев дарс. Бале, Дадабоев математик дарс додагиай ман. Дадабоев дарс додагиай. Маймун навистагӣ: духтароро ҷавоб метӣ, мо менависем, ҷавоб наметӣ. Ҷавоб додесам, Мақсуд, аялав ҷавоб додесам ку. Ай Аллоҳ тарсе, бача. Ҳамиқа бародароро аялав хонда рафтестам. Худут маймун. Салому алайкум, беҳтарин, зинда бошӣ. Шумо ҳамад як бод бидаем, трам боди, значит. Арӯси синфи ҳашти. Не, не, намешиносам. Паспорт тоҷикӣ бира, чӣ проблема? Намешава, мумкин нестай, наметавонӣ рафта. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ви таҷик да таҷик, ҳамаро ответ. Ака Исмоил, ҳамаро ответ додестам, аялав. Хоб, ака Исмоил, шумо барои чи ай мардуми Питер маҷбурӣ пул? Ай Аллоҳ битарсӣ, туҳмата накун. Ай масчо ягон каса мешиносӣ? Бале, ҳамкурс дорам. Ай масчо Муҳаммад Ҳофизи Убайдулло ҳамкурсмон буд, бойкаш мегуфтем. Барои ҳеҷ риш ҳеч намеган. Не, иншалло, ҳеч намеган. Ви откуда с Таҷикистона? Город Ваҳдат. Ҳиҷома чӣ фоида дора ё суннати пайғамбар боша? Мегум, ҳам фоида дора ва ҳам суннати пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар тамоми дардҳо фоида дора. Алалхусус бародарое ки ай фишорбаландӣ танқисӣ мекашанд ва алалхусус бародарое ки бемории хеле ранҷ, чӣ мегӯянд, мондашавӣ доранд ку, ҳамун нафарода. Чандин дардҳои дигара фоида дора, бародаро, бемориҳои пӯста фоида дора. Охи, омода наметавонам, наметавонам, бародарҷон, роҳӣ карда. Салому алайкум, сози тинҷӣ? Бале, бале, мешиносам. Дар паноҳи Аллоҳ бошӣ, Исмоил. Омин. Роз, акаҷон, иҷа молодец. Миннат накардам, Мақсуд. Чӣ миннат кардам? Ай Аллоҳ битарс, чӣ миннат кардам? Сафорати ТЖ дар Питер бояд бепул баранд мурдаи. Рейси Сомон Айр бепул мебара, бародари азиз. Рейси Сомон Айр мурдаҳоро бепул мебара, лекин барои ӯ мурдаро то пеши самолёти Сомон Айра овардан ҳуҷҷат омода мекунанд, бародари азиз. Ӯ мурдара ай морг гирифтанда эксперта ҳуҷҷат мекуна, коғази эксперта мегирӣ, уҷада пул расход мешаванд. Баъд суд эксперт ҳастай. Бо суд эксперт гуфтани ҳами хевай дора, ки инсоное ки ягон, намисол, ҳолати, чӣ мегӯянд, ҷиноӣ қати ҷон додагиай ва ё да пул метӣ барои ҳуҷҷата омода кардан. Коғазоша ай морг мегирӣ, хати вафотша мегирӣ, ҳамаи ҳуҷҷатҳоро. Ана гроб да пул метӣ, гроб мекардаги одам да пул метӣ, гроб мекунанд, мурдашӯво да пул метӣ, мурдара мешӯванд. Ана мурдаҳоро кафан мекунанд, мешӯва, ӯ одам да пул метӣ. Мурдара бо ӯ мошине ки мурдара ай морг мегирад, то аэропорта мебарад, дар ӯ мошин платить мекунӣ, бародари азиз. Ҳамаи ино пул қатӣ мешавад. Ин чизҳоро бепул намекунанд. Ва рост, рейси Сомон Айр бепул мебарад мурдаҳои тоҷикҳои худмона. Дигар рейсҳо бепул намебаранд, бародар. Рейси Уральская авиалиния, рейси дигаву дигаҳош бепул намебаранд. Ҳамаи ба ёда платить мекунӣ, бародари азиз. Рустами ини қадар номи чиро нависондид? Салому алайкум. Шумо фақат ини миқа гаптона медонед, ки бояд мурдаҳоро бепул баранд, бояд мурдаҳоро бепул баранд. Бале, мебарад рейси Сомон Айр бепул, фақат ҳамун самолёт мебарад, вале ӯ мурдаро то пеши ҳамун ҷаро овардана 45 000, 43, 45 000 рубли русӣ расход мешавад. Фаҳмидӣ? Агар ба рейси Сомон Айр роиш кунӣ ва агар ки ба рейси Уральская авиалиния равон кунӣ мурдара, 63, 65 000 рубли русӣ расход мешавад ба рейсҳои Россия агар ки равон кунӣ. Ва агар ҳамун мурдае, ки равон мекунӣ ба Тоҷикистон, ягон ҷиноӣ, ягон делаи ҷиноӣ дошта бошад, делаи ҷиноятӣ дошта бошад, ай 80 то 83 то 85 000 рубли русӣ расход мешавад барои мурдаи ӯро ай морг гирифтаву то Тоҷикистона бурда, то самолёта бурда бор карда равон кардана, то ҳамин самолёта бор куниша. Шумо, бародарои азиз, ай пеши худтон мебуроен, ҳарчи ҳарчи гап мезанед. Ин чизо, бародари азиз, ин мулки мардумай. Ҳамин бародарое, ки хизмат мекунанд, дар роҳи Аллоҳ хизмат мекунанд, барои мардуми миллати тоҷики худмон, барои мурдаҳоро равон кардан хизмат мекунанд, шумо ба ҳамин гапотон дили ҳавоёро мешиканед. Баъзеотон намедонед, чӣ гуфтесен, чӣ мегӯен, намедонед худтон чӣ мегӯен. Худованд ҳамаи тоҷикҳои рӯи дунё. Омин, омин, омин. Ака Исмоил, ҳиҷома кай акция? Ҳиҷома акция буд ку, ози акция ба Аллоҳ мебинам. Исмоил, ҳиҷома дори? Паго бирем. Бале, ҳаст, сай, биёем, бародар. Ака Исмоил, Аллоҳ нигаҳбон боша. Шояд мақомот. Бародарҷони азиз, бародари азиз, чӣ хел ту ҳамин гапа гуфтеси, ки Аллоҳ нигаҳбонат боша, шояд мақомот шумода зарар расона, агар рости гапа гап занӣ. Рости гапа гап заисам. Шумо мегӯем, ки мурдаҳоро пул ҷамъ мекунем, мехӯрем. Ҳе, бародар, ягон кас як рубли пули мурдара намехӯрад. Уҷа ҳамаш таҳти назорат ай, бародарои азиз. Фонди хайриявие, ки дар шаҳри Санкт Петербург фаъолият мекунад ва вазифаи асосиш барои равон кардани маргу мурдаҳои шаҳрвандои Тоҷикистони азизи худмонай, ӯ фонд таҳти назорат аст. Як нафар ӯро назорат намекунад. Ӯ фонда чандин нафаро, комиссияи махсусе ҳастае, ки даромаду баромади ӯ фонда ҳисобу китоб мекунанд. Карта дар номи як одами дига, ҳисобу китоб дасти дига одамоа. Ва ӯ фонди хеле хеле майдони кушод нестае, ки касе чиқаи форо истифода барои хеле нест. Як миқдори муайяни пули сарф мешудагӣ ҳисобу китоб мешавад. Шумо, бародарои азиз, хиёл кардем, дунё бедарвоза. Ҳарчи ҳарчи ҳар кас мелақа дар эфирош, бовар мекунед, мебироен, ирӯз дар иҷа гап мезанед. Бо як ахмақи дигаш ҳамин эфири мана, гап задагӣ мана гирифтай, дар ҳамуҷа роӣ карай, рафтай, ба дигаҳоро расондай. Чо 40 000 рубл фиреб кардан, рекламаш мекунӣ? Ки фиребат карай? Мара ҳам дарс додагиам муаллими Дадабоев. Чоя бепул кун, клиентат пул мешавад, иншоалло. Пага бирем. Чанд сума ҳиҷома? Ҳиҷома, бародари азиз, 2000 рубл. Салом алейкум, бародари. Мардуми моро Аллоҳ ҳидоят кунад, ки историяро мехонӣ, ҳайрон мешавӣ. Рӯдакиро мо худмон кур кардем, Восеро мо худмон фурӯхтему ба дор кашидем, дар ғарабиам худмон душмани худмонем. Бале, бародари азиз, мутаассифона, мо ҳамин хелем. Майли, ҳиҷома чанд сума? Ҳиҷома 2000 рубл. Исмоил, ҳиҷомада ба чӣ мебаранд? Сачоқ, бародаро, сачоқ. Не, натарс. Чӣ ба метарсӣ, бародар? Натарс. Ҳиҷома роҳат мекунӣ, ягон чи наме. Як микрофона бигирӣ, чо мекуна? Гуроб даже платный қимат меғалта. Бисёриётон намедонед даже. На, охир Аллоҳ, Аллоҳ насиби ягон бародар накунад дар ғарибӣ гузаштани ягон шахсҳои наздикша. Ва Худованд ҳамаи моро соқу саломат ба назди падару модару хешу ақрабову ватани азизи худмон бараву дар ҳамон ҷо ҷонмона бандагӣ гирад. Дуо кунед дар намозотон. Бовар кунед, беҳад душвора. Инсонҳое буданд дар вақти коронавирус, ман ҳатто шоҳиди зиндаам дар ҳамин чиз, ки падаршон гузаштага, ҷанозаи падаршона наздик нашиданд. Фаҳмидӣ? Тарсиданд. Ҳаста инсоное ки падаршон аз дунё гузашт, моргда бурдемшона, натонистанд дуромадан, намефорад дуроян, раванд гиранд ё наметонанд. Фаҳмидӣ? Э, биё, ки гап назанам, ки оли баъзеҳошон мегӯянд, ки ту миннат мекунӣ. Миннат накарестам, бародарои азиз, вале фаҳмондестам ҳама одамое ки дар эфирошон биромадиян, ҳарчи гап задиян. Бале, аз мақомоти Тоҷикистонам таҳти назорат мешавад ва аз мақомоти Россиярам таҳти назорат мешавад, бародар. И фонд кушода шудагиа дар асоси қонунгузории давлати Россия, бародарҷон. Фонди хайриявие ки ҳамин благотворительный фонде ки барои равон кардани маргу мурдаҳои мардуми тоҷики худмона, ин кушода шудагиа дар асоси қонунгузории давлати Россия. Ин фонд назорат мешавад аз тарафи мақомотҳои махсуси дахлдори Россия. Фаҳмидӣ, бародар? Ин фонд российский фонд ай, фаҳмидӣ? Ин фонд дар дигар ҷо фаъолият каранда ҳуқуқ надорад. Ин фонд фақат дар дохили Россия ҳақ дорад фаъолият кунад. Фаҳмидӣ? Намефаҳмед даже ҳуҷҷатнигориро, баъзетон намефаҳмед ҳуҷҷатнигориро, баъзетон намефаҳмед ки оле ҳамин фонда баъзет намефаҳмед, фонд чӣ хеле ташкил мешавад. Охир Худованд ҳамаи. Омин, омин. Акаҷон, овозот паст омадааст. Овозом созай ку. Рустам нависондагӣ, инами ту да савол. Ҳами ту ягон бор ягон нафара мурдаша Тоҷикистон равон кардана дидагӣ ё ки не? Иштирок кардагӣ дар процесси ҳамин кор, иштирок кардагӣ ё ки не? Савол туда. А? Нағз, раҳмат, худоро шукр, саломат бошӣ. Ки ҷо шуда, ами саволи мана ҷавоб тия ку. Ягон бор ту дар ами процесси равон кардани маргу мурдаҳои тоҷик иштирок кардагӣ? Э, рутсиё, ҳамара бихон, нагзарон. Хондесе, Миша Мишаев, ялав хондесам. Охи, нависондагиётон ман ами ялав хондестам. Охи, лангарира мегиреза, ҷавоб намета, зангиш мезанам, мебардора, бо мекша тела, писанд намекуна одама, рига мондай, родной мега, бародар мега, амалаш дар паноҳ рост не. Бародар, мумкин авай худаш мушкилиш ай мушкилии тура дучанд зиёд бошад, вале бо бевуҷуди ҳамаи чиз бо вақт меёва, зангои шуморо ҷавоб метиҳад. Проблемае ки ҳавай дора ози дар пуштишку биёра, дар пушторӣ тумона миёнат мешикана, гарантияш қати мегӯм, миша. Проблемае ки ҳози дани момент ҳаму бобои лангарӣ дора, ҳамун проблемаро биёран дар пушторӣ тумонан, миёнат мешикана. Бо плюс меги зан ҳазор як мушкилия. Манам занги баъзеҳоро бардошта наметавонам. Занг мезанам, наметавонам бардошта, кор дорам, ис дорам, ус дорам. Хита иқа ба савод метрошӣ. Дар сарҳати видео нависонда дашном накунед, бо аломати савол монди, иҷа бояд аломати хитоб монӣ. Хай, ту гир, хитобуш мон, бародар. Фаҳмо, апаҷон, шумо кофте кофте ҳамиқа хато ёфте. Банда бехато намешавад дар ин зиндагӣ, ҳамамон як хатогиё, як хатогиёе дорем. Хоб, ҳазор раҳмат, бародар, зинда бошед. Меша, бародар, гапҳои хуб навис. Тоҷики худмон камта ҳаромхӯра. Лангарӣ чӣ ҳаромхӯрӣ кардагиай? Лангарӣ илон ма чӣ ҳаромхӯрӣ кардагиай? Лангарӣ дорен ягон факту исботи, далели аниқу дақиқ дорен, роӣ кунен манда. Агар дошта бошен, роӣ кунен. Ман набуром дар бораи ҳамун факту далели шумо гап назанам, номам Исмоил не. Исмоилҷон, раҳмат ба падару ба Худо, як гапҳое гап мезананд ки. Бале, саломат бошӣ, зинда бошӣ, омин. Рост, акам, ҳамаамон хатогӣ мекунем. Бале, салом. Э, тоба, аҷоиб одамо дар замона. Ҳеҷ наёванд, мегӯянд, пишаки ту думаш каҷай. Дар ҳамон ҳолатҳо иштирок накардам, не ки ҳамаша медонам, чӣ хели положение. Бале, гапҳои хуб навис, бародар. Рост, апа, зинда бошӣ. Гуфти ҳаме, ака, ҳеҷ наёвен, мегӯян, думи пишакат каҷалай. Фақат то ҳол қазияи Комрон як чизи аниқ нагуфтанд. Ҳар рӯз Бобоҷон рӯша сиёҳ мекунад лангариш. Дар қазияи Комрон чӣ гапи аниқ, чизиш нофаҳмо айтида? Ман да савол те, ман ҷавоб тиём тида. Исроил, брат, салом алейкум. Ягон вақти доимӣ дар ҷои кору дорӣ, брат? Просто биём, як ай пеш суҳбат кунем қатид, бародар. Ҳами тоқа хита тамошо мекунем, бобои лангариро ҳозирада Питерам, ягон рӯз ай пеш бинем. Ман, бародари азиз, рӯзи 2 март Тоҷикистон сафар дорам, хона мерам. То рӯзи 2 марта тони биё ҳамиҷадум, бародари азиз. Рӯзи ҷумъа метавонӣ биёи даҳамиҷон, то бегара, то шава даҳамиҷон. Рӯзи шанберам ҳамиҷадум. Не, рӯзи шанбе мерам. Рӯзи шанбе дар иҷа нестам. Рӯзи шанбе аллакай Тоҷикистон сафар мекунам баъди обедаш. Ака Исмоил, доруи мӯи сар 15 процента дорӣ? Бале, дорум, бародар. Охир и телефонҳои ҳозира яке хато меша ва мегардена паси аломати савол. Э, худо худаш, тоба. Марьям хоҳарам, ин одамо кор кунӣ омода бошанд ё ғайбаткунӣ? Ман дар Москва нестам, дар Питерам. Биё, бародарам ҷон. Хоб, хайнем, хеле гапҳо, хела суҳбат кардем, хела дарди дил кардем, хела настроениёма парондем, бо настроениёма соз кардам. Хоб, хезем, равем, уҷа шинем, аки ягон чойник чой хӯрем, бо чақчақи чойхӯрӣ, сари пиёлаи чой да суҳбат мекунем. Чӣ гуфтем? Ки бовар ки дар иҷа дилам чӣ хеле шуд. Куҷо рафтем? А, бача, ман нав чойхӯрӣ омадам. Як чойник чой дам кун. Як дурагаш кун. Чой дурага шава. Як чой дурага. Ана, аки мо дар чойхӯрӣ шиштем. Як гапи аниқ гӯем: пул кани мо ҷамъ кардем, чида бурда хонашта супорина? Пул дар дасти падари Комрон, ҳамон 1800 рубл, 1800, 1 800 000 рубле ки нехватка буд, ҳамура дар дасти унуму як одаме ки хича коргари давлат гирифт, Шавкат, дасти ҳамуда додагӣ будан. Ҳамун пула натонист гардонда, вале бобои лангарӣ аз якду ҳоҷию аз якду бародаро ҳамун 1 800 000 тарам қарз карда бурда дар дасти отаи Колия додагӣ. Қатъи отаи Колия 0 0 0 шудагиам, фаҳмидӣ? Илон Макс, биё ту, агар ки ту хоҳӣ, ӯ қадар воқеията хоҳӣ фаҳмидан, ту хе биём, мехезем, мерем пеши падари Колия, қатъи падари Колия пеш гап мезан, фаҳм худат, ки чанд сум гирифт, чӣ кор шуд, чанд сум пул буд. Аз пеш рав, гап зан. Исмоил, як чой хӯр, додар. Чойхӯрӣ омадам. Мариям лангали оша пеш каш, бобои лагани оша. Аки спорт ия намуди касал, гап назан, мекафам. Кал ҳамиҷа дайку не, кал рафтага неста. Рост гуфтӣ, хоҳар, зинда бошӣ. Бародар, ман шуморо ҳурмат мекунам, лекин лангарӣ, лангарӣ инсони хубай, хато мекунед нисбати лангарӣ. Лангарӣ бачаи хубай, беҳтарин инсона. Як феъли гизалагӣ дора, як қасам мехӯра, як ҳақорат мекуна, хеле феъло дора, вале ҳама дар зиндагӣ як хатогӣ, як хатогиҳое дорем. Лангарӣ ҳаромхӯр нест. Дар бораи лангарӣ ҳами гап, ҳами чиза туҳмат накунед. Ман дар худи Тамбов. Ту ҳатто намехоҳӣ барои ҳақиқата фаҳмидан ай Тамбов хези ба Москвара равӣ, вале ӯ бародаро ай и тарафи Москва мезананд, ӯ тарафи Москва меранд, ай ӯ тарафи Москва мезананд, Самараву ӯ ҷо меранд, мегарданд, мебиёянд. Бобои Исмоил агани оша пешкаш. Роҳи сафед, иншаалло, соқ саломат гардид. Меом, мебинам худмами дар ами Питерум, коромана ами Питер дар просто ами ҳарди шуморо сахт эҳтиром дорем. Иншаалло, зинда канали мада под кунед. О, бобоҷонам, малоика. Астағфирулло, ку инсона ба малоика, инсона ба малоика баробар накун. Исмоил, мағзи сара тоза наша. Ту куҷо мерӣ? Чикор мекунӣ? Хоб мерӣ? Не может быть. Ани хоб мерӣ? Мерафт бобуз. Баъд ман шаво туро зада зада хоб медорам ку. Алла гуфта, хоб мерӣ ку. Мерафт бо мезана. И чой да ин намекарди да. Э, просто вай мазаша зур мекунад, мазаи лимон мекунад. Э, ман лимон намехӯрам охи. Не. Лимон караги? Не, лимон накардам, оля буруза ка. Чой каут сиёҳ А? ҳам гуфтам. Не, оля буруза ка. Ман лимон чой намехӯрам. Не, лимон чой нест, вай чой кабути кун Э, мекунад. ба ака чой дамзнаги тугая чой. Чой сиёҳ, чой кабут кардагим. Э, хайр, ман худам тоза мекунам. Саломат бошед. Муртазо, ягон самбуса мондагӣ нест? Вақто самбусао буд, чӣ дага? Гармаш кунам, ака? Гармаш кунам? Ҳамин гуфт, як гармаш карда бузург буд. Я чой нав дам кардам худам да. И чойшон нашид. Чой дуриш лимон дорад. Ман наметавонам чои лимон хӯрд, намефурам чои лимонӣ. Я чой нав дам кардем, суҳбат иншааллоҳ ки ҷиддӣ мешавад, ҷиддӣ. Суҳбатҳоро ҷиддӣ мекунем, ҷиддӣ. Хоб. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ини чоя зан роҳат кун охи. Ҳамин чоям действительно хӯрдан дорад. Хоб. Дар нашоти акаи Лангарӣ ягон гапе метавона занед. 96 кард. Лангарӣ инсони хуб аст, шинем қатиш чақчақ кунем, баъд мефаҳмем. Бале. Салом алейкум, сози Исмоил, якта Қуръон мон, рӯзи ҷумъа мерам мегирем. Биёен, бародар, успеть кунем, биёен гирем. Паноҳи ҳамат ба Худо, хобҳои раҳмонӣ шумода. Омин. Ҳамаи тоҷикҳо зуранд, ягон кас ганда нагезӣ. Бобои Исмоил. Хобҳои раҳмонӣ ҷон, зинда бошӣ, раҳмат. Ҳазрат, ҳамун вохӯриро як бор эълон кун ва дар Инстаграм парто, ки бародаро бохабар шаванд. Гап нестай. Бародарои азиз, кадом бародарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем, рӯзи 3 март, рӯзи якшанбе, вохӯрӣ бо соҳибкорои ватании худмон баргузор мешавад дар шаҳри Санкт Петербург. Кадом бародарое ки мехоҳед бизнесҳои худтонро дошта бошен ё мехоҳед тарзи кушодани бизнесҳо, тендерро да мехоҳед иштирок кардана омӯзен, биёен дар ҳамон ҷо иштирок кунен, бисёр чизои хуб хуба мефаҳмед. Дар он ҷа бародаро ай Москва мебиёянд. Ина акай Абдулло Бобиев ҳам дар он ҷа иштирок мекунанд ва чандин бародарои дига дар он ҷа иштирок мекунанд, ки соҳибкорои муваффақ шудагианд аллакай дар соҳаи худшон. Биёен, иштирок кунен, як чиза фаҳмен ва кӯшиш кунен камкам коротона ана тарафи чӣ гузаронем. Брат, бас кун. Ҳақорат накунем, бародар. Ака Исмоил, дар Тоҷикистон дар раз даста телефон бина. Чӣ мега, нафаҳмидам. Кадоме ҳамин бобои Лангарӣ гап мезанад, сабр кун, бас кун. Ҳақорат накунӣ, бача, астағфирулло, астағфирулло гу. Омад чӣ баравон, просто видео кунен, ака, гӯен. Ҳамаша видео кардан, гуфтан, шумо да фаҳмондан, не ки шумо ки нафаҳмонӣ, нафаҳмонӣ, нафаҳмен. Иҷа гуноҳи кияй? О, ҳамаша гуфтан, фаҳмондантона ку? Ҳамун видео да фаҳмондан, ҳамун қабл мефаҳмам, бо чӣ қади фаҳм, ҳар як шуморо намеша ку отдельно раван фаҳмонам, не, ака Исмоила, ғам натен ки хӯрдана сар мекунад. Э, зинда бошӣ. Ҷура, як нафаси чиқир, нигоҳ кунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Як нафас чиқир. Ҳамихе пуфас кардам, ҳама чӣ пари рафт. Салфеткао тичи. Як нафаси чиқир ва як нафаси озод мебурорем. Ғаму дарде ки дар дарун ҳаст, ҳамаша берун мекунем, хӯрдана сар мекунем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Мана самбусаҳои варақӣ, бениҳоят самбусаҳои болаззат. Я нафаси чуқур мекашем, салфеткао пеш биёям, гирифтан осон шавад, дури баъд дар мекашем салфеткара. Хоб, як қур чойи болаззат. Бародарои азиз, ҳамин чой тайёркунирам, чойдамкунирам ба худаш як сире дорад. Сири чоя гавзам мега ку лаҳзаҳои гӯрода. Мана нигоҳ. Чои болаззат, бовар кун, чой аҷоиба. Ин чоя мехӯриву ҳамихе фикр дамерӣ. Инхе мешинӣ. Фикри вохӯрӣ бо соҳибкорои ватанӣ дамерӣ. Чӣ гав мезада бошанд. Мутаассифона ман нестам, охи ман рӯзи дуюм сафар дорам ба Тоҷикистон. Агар не мебудам, худам мерафтам иштирок мекардам. Дар оҷо бо ман бисёр гапо ширин мекардам, ширин, вохӯриро ширин мекардам. Самбуса нархаш 100 рубли русӣ, бародарои азиз. Привет, привет, привет. Дина қурутоб зури бад буд. Зинда боши, Спорт UFC. Замоқа камтар поёнтар мекунем. Вохӯрӣ дар куҷо мешавад, Исмоил? Видеоша дар каналам мондагиам, адресорам дар ҳамун ҷо нависондагиам ва номрои менеҷерам дар ҳамун ҷо нависондагиам. Ҳамун ҷо дар дуроен мебинен, ҳамаша мефаҳмед. Агар аксия тамом мешавад. Аксияра рӯзи якум тамом мешавад. Ай Тоҷикистон чойхӯрӣ мерӣ? Нависонда столовит хунука, чӣ ба куркаи ғалф шуд? Не, столовим хунук нест. Майкам, майкам ихелай, шикамум метова. Ба бисёриё дар комментария менависанд, э, шикам кардӣ, шикамта дурун ку, ихе ку. Барои аввал изо накашум гуфта, палтон қати маҳкамаш кардам, ки натова, шумо наген ҳарчи. Ҳамин комментариҳо да фақат шиками мана ҳар гап мегам. Эй, хеле, э, майка тангай, майка духелай. Барои аввал замокша маҳкам кардам, ки ягон гап наган, дар вақти хӯрдан ғам натиҳанд. Бобои Исмоил, ҳамин мадоратро иҷозат те одамое ки суханҳои қабил мез. Не, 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 удалӣ накунам. Як донаш 100 рубле, бале. Ака мери кай бу? Гардо дорем, гардо не, кай мебиёй бу? Иншаалло баъд аз Рамазон. Чои як ба як. Олӣ, олӣ. Самбусаи номери 1. Шилуткаро майда кунед, скоро Рамазон сар. Иншаалло мо Рамазонда бо сабрем, иншаалло. Аллоҳ худаш заҳрӣ шавад. Э, ҳар чӣ нагӯ, Анис Шариф чой хир мегӣ? Нахоҳам хеле гӯй. Марьям СТВ удалид накун, ман нахонда чӣ ба удалид мекунӣ? Васия Иванов, ай худо наметарсӣ? Қурутово доставка дорад тарафи Липецкий область? Не, не, надора. Ҳақорат накунед, ҳақорат накунед, мардум. Ака, мара да кор намегирем? Чӣ кор мебиёяд дастон? Кадомаш слишком безеб, баъд ҳақорат мекунам, далитиш куҷошнам. Повар чӣ кори повариро кара метонӣ? Ячи ош мехӯри, Исмоил Полвон, зинда бошӣ. Ака, билет пурсидем, ҷавоб надод. Охи дар прямой эфирам. Официант Муҳаммадрасул Мерганов кӣ боша ин? Диловар Комилов нависона: салом алейкум, устоз Исмоил, рӯзи ҷумъа мерем? Намемонам, бародарҷон. Ҳамин як лав касе ки омад, барои Қуръон метемша, мера. Намемонам, бахшиши зиёд. Успеть кари, гирифтӣ, значит, Аллоҳ розӣ будай, насиб буда будай. Некем успеть накарди, хеле барои фалонӣ гуфта намемонам, бародар. Беҳад бахшиш да. Ман принсипи кори хидма дорам. Як умр ту мехӯрӣ, чӣ кор кунам дига? Хӯрдан мондам, кор дорем, хӯрдан мондам. Меге, хуни муҳоҷироро кайф мекунӣ? Астағфирилло, чӣ хуни муҳоҷироро хӯрдам, Васия Иванович? Ман ба тура ягон хунхӯрам, вампиру? Ман хуни киро хӯрдам? Наход ту хел мана хунхӯр гӯӣ. Ман тура ай вақте ки Тикток доштӣ, тамошо мекардам видеота. Зинда бошӣ, Муҳаммадрасул Мерганов, зинда бошӣ, Муҳаммадрасул. Одамое ки ҳақорат кардесен, фикри хоҳару бародарои худто накунед. Як бор тасаввур кунед, дар дарини ҳамин эфир хоҳари шумо шиштагиаю, як инсони дига мебурод, номи ҳамун мардинагиша мегираву дашном менависа, ҳақорат мекунад. Чӣ хел мешед? Ё як бор фикр кунед, духтари шумо шиштагиай, зани шумо шиштагиай дар эфир, чӣ хеле мешед? Ё модартон шиштагиай, дар ҳамин поён хондестай, тамошо дорад, чӣ хеле мешед? Худтон апаву хоҳар надорем, модар надорем? Ё ки фикр мекунен, ҳамун мардинагие ки шумо ном мегирен, ҳақорат мекунен, як шумо худтон тоқат доред? Ин қадар мардаке дар эфира ино надоранд хиёлтон. Имри ба ҳамрӯзтон. Ака, чизе ки хурди, шарт нест съёмка кунӣ. Бародари азиз, ман роҳат мекунам, вақте ки худам чизи худро реклама мекунам, фаҳмидӣ? Қуртобхонаи Исмоил Тоҷик дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорад. Адресҳои мо: метро Приморская, Железноводская, 68. Марҳамат карда биёем, бародаро. Самбусаҳои бениҳоят болаззат дорем, самбусаҳои варақӣ ва самбусаҳои гирдак гирдак, самбусаҳои кулула мегӯям ком. Хеле мағзи самбусаро хӯрдан дар кор, ки мағзиш исроф нашавад. Бон ниҳоят бо лаззат. Исмоил, ҳамин мардуми Липецка бугӯ, қурутобхӯр бошанд, ошхонаи Маҳмадсолеҳ биёянд, қурутоб аст. Хоб, зинда бошем, бародаро. Мегзарем, дар комментария хонем. Ака, 2 соат хор рафтам, хестим, ту ҳозирам хӯрдаси, шикамут резиния чи? Нав сар кардам хӯрдан, нахӯрда будам, нав хӯрдам. Ай, беақлӣ мешава, ака. Занако мо иҷа ранги ту намешинен, занакои мо дар иҷа ранги ту намешинанд. Ай ки ҷо медонени меоли хоҳар дар чӣ кор карди? Сай, Серёга Иванов, хоҳар дар киҷоай? Оли ту да савол: апа дар киҷоай? Апа чӣ кор кардисай? Зана чӣ кор кардисай? Савол, просто савол. Амихе дарак дорӣ, дар киҷоанд, чӣ кор? Иними ҳозир вақте ки ту дар прямой эфири ман нику Ҳамин шав, иними вақта чӣ кор кардисиям? Саломат бошӣ. Инҷо духтари нормале намешина. Ай ки ҷо медонӣ, Васия Иванов? Мумкин ягон тиамино дар байниш хоҳари ту шиштагӣ боша, хоҳари ту тамошо кариста боша, мумкин ё апа тамошо кариста боша, ё ки мумкин ягон хеши тавори ту тамошо кариста боша. Мур амон. Барои реклама чанд сум мегирӣ? Барои реклама пул гирифтан магар хатоай, гуноҳай? Барои реклама гуноҳай? Ягон рекламае, ки корҳои ҳалол боша, ягон фанду фиреб набоша, ягон чӣ набоша, пул мегирам, реклама мекунам. Чӣ, реклама и ягон хато нест. Асоси бизнес реклама. Бе бизнес, бе реклама бизнес пеш намеравам. Мега, барои реклама чанд сум мегирӣ? И кафеи худмай, ман чӣ хел барои ай худам бо пул гирам? Ака, бахшишу шарт нест, хӯрданта съёмка кунӣ, бахшиш. Э, ман да шарта, Исмоил. Охи, модарҳо ва хоҳарҳо ва апаҳо ҳастанд, фикри модарҳоро кун, бобош. Бале, рост мегӯй. Самбуса қимат, акаҷон. Исмоил, бради, хеле мурғоша аҳамият метавху. Хош, зинда бошед. Мега, дина шав ами эфиртон дурондум, на дурондум, гуфти хоб дорум, дуромадиам, қазиқ шидам, ки Вася, эҳтиёт кун, бародар, меёбумад. Зинда бо. Мегириша ё календар? Календар шава, вон календар шава, амухе пусарава. Умар, календар шава, хонагиётонда дар кор меша. Адита бенурӣ. Вася, ному русӣ мондагӣ, Вася Иванович. Ҳусне ки Аллоҳ манда додай, Аллоҳро шукронаш. Қаламкаш Аллоҳи нозанин худшай. Якера хушрӯ мегардона, якера ба нур мегардона, якера бенур мегардона. Хай, Худованд мо да ҳамиқа нур додай, чӣ кор кунем, бародарҷон? Зиёд кардаш нашава. Ё ки барои нурра зиёд кардан чӣ тавсия метиҳӣ? Дорӣ ягон фатво, ягон тавсия, ки одам нуруша зиёд кунад? Барои реклама чанд сум мегирӣ? Ай ки ҷо? Ака, блогерум гуфта съёмка дорӣ, ба фикрам, галереяда сохранить надорӣ, прямой да эфири. Муслим, бародари азиз, ман дар прямой эфирам, ман фаҳмидам, ман дар ҳамин прямой эфир қати шумо гап зестам. Ман чиза айтра хушрӯ медонам. Барои ман ютуба наомӯзон, ютуба дарс нате, ман худам медонам ютуб чия. Ака, мана я реклама кун, ҷои кор ёвум, як моҳ меша бекорум, илтимос. Чӣ кор меояд дастат? Худо гира, Вася, номта перевод ки чия? Надорам хоҳар, апа, мардак борӣ. Духтарам надорӣ, занам надорӣ, модар надорӣ? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зану чӣ кор кардисай озӣ? Модару чӣ кор кардисай? Духтару дар ки ҷой? Салом алейкум, ака, шава дода. Астағфирулло. Ака, хатёт кун, чиликота нагази. Рост мега, та ки ҷо медони, нормальный ҳаст ё не? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака, Васия ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Васия намедонам чӣ мешавад. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошед, ҳалолатон шавад. Ба гапҳои нохуш эътибор накунед, коратон пешрав бод. Омин, зинда. Ҳаромхӯрро реклама кардан дурустай? Не, дуруст нест. Кадом ҳаромхӯрро реклама кардам? Дар куҷо ҳаромхӯрро реклама кардам? Дар квартираи бегонаем, ки бихезум, ягон чӣ бихӯрам, ҳавасам кард. Хар меҳмон хет, соҳиби хонаро гӯ, ки хет, дари холодильника кушову маҳкам ку, кушову маҳкам ку. Чиги, салом. Салом алейкум, ака. Қурутоб мазза дораду вайнои мазза дорад. Ба пеш, Самандар, саломат бош. Исмоил, гӯш намонди, чӣ ҷо гузаштӣ? Мақсад, чанд сум мегирӣ барои реклама? Ай ки ҷо дар ту дар кор мешава? Ҳамин Васия Дубай рава, ки рози ай даст бардорӣ. Не, не, роиш наку Дубай. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ман ҳаром акай гуфтум барои реклама. Э, ман шӯхӣ дорум, ака. Нахоҳ шӯхиро ба ҳамин дараҷаро шӯхӣ бемаънӣ кунӣ. Тез тез бихон, акаву дигароша гапҳои безеб мегӯянд, нахон. Ака, мана я реклама кун, ҷои кор ёвум, як моҳ меша бекорум. Майли, ватсапи ман нависон. Чӣ кор дар кор айта? Ака, ман дар ватани магазини хӯрока кушоданиям, чӣ маслиҳат метиҳӣ? Ман ӯ рӯз дар ҳамин савола додумуд, ай эфир биромадӣ. Арон Афшор, дар ватан магазини хӯрока кушодан бениҳоят конкурентат бисёр ай. Дар вақт дар байни конкурентҳо бозӣ карда тонӣ, Аллоҳ қувватат тия. Вале фаромӯш накун, ризқдиҳанда Аллоҳи нозанин худшай. Ризқдиҳанда Аллоҳи нозанин худшай, не ки конкуренсия беҳад зиёда. Дарини толпа медроӣ, фаҳмидӣ? Вақте толпа даромадӣ, дигар қафогардӣ нест. Постараться ки ҷои хита ёвӣ. Конкуренсияда мубориза бурдан дар кор. Инсоне ки конкуренсияда мубориза мебарад, соҳиби ҳама чӣ мешавад. Фаҳмидӣ? Иншааллоҳ. Аллоҳ баракатша тия. Аллоҳ сабр тия. Мубориза бурдан ба маънои сабр карданай. Сабр кун, ҳаракат кун, пешравид меша, иншааллоҳ. Вақте сабр кардӣ, ҳаракат кардӣ, иншааллоҳ, Аллоҳ баракатша метиҳад. Не ки сабр накардӣ, ҳаракат накардӣ, қатъи конкурентот мубориза набурдӣ, ноли нол. Салом алейкум. Бале, аст. Не, сабзи калон надорем. Сиёи калон доштем. Сиёи калонам надорем. Ин асаси. Унҷа дар кия? А? Аҳа, хоб. Салом алейкум, брат, шумо дар кадом шаҳр ҳастед? Ман дар шаҳри Санкт Петербург. Скажи, ты пьяный, что ли, брат? Не, не, не. Исмоил, брат, я хасфатири бобои қанд морам рой. Гап нест. И ман Дилором нест. И ман Дилором нестам. Акаҷон, аҳамият натиҳед, хел гапҳои безеба. Главное, саломатӣ гуфта. Зинда бошӣ. Шакаров чанд сумай? 200 рубл. Вася Вайсидин меша. Асия ба тоҷикӣ Вайсидин. Ака, дар кадом шаҳри? Дар шаҳри Сан. Ака, ту медонӣ ютуб чия? Некем хӯрданро дар прямой сар додӣ. Айб ай, ба худо. Ҳеҷ айб нестай, бародарҷон. Хӯрдан магар ҷои айб шай? Нахоҳ хӯрдан айб бошад. Медонӣ чӣ кор айб ай? Таи таҳпӯш дар дискотекаҳо гашта сиянго, ана вай айб ай. Медонӣ чӣ айб ай? Дар Бигалайф гадогӣ кара гашта сиянго, ана вай айб ай. Ман чӣ кор кардам? Ман Аллоҳро шукронаш, неъмате ки Аллоҳи нозанин насибам гардондай, ҳавая хӯрдам. Чӣ ҷои айб шай? Чӣ ҷои шарм шай? Суҳбат дорум қатъи бародарон, неъмати Аллоҳ насибам додай, амура хӯрдесам. Дар рум маска кашам, буром худма гуфти ӯ гапо лоло кунам. Ҳам чӣ хеле ки ҳастам, қати шумо ҳам хеле гап зесам, чӣ кор кунам бо? Ман мухлиси тиюм, ту бошӣ, чим чӣ гуфтаси, зинда бошӣ. Як кор ҳаст. Серёга, ман тура савол додум. Ман вале тура ягон гапи хато нагуфтем. Ман тура фақат савол додум. Ту ҳақорат кардӣ. Чӣ хел мухлиси манӣ? Ту мана ҳақорат кардӣ, дашноми безеб додӣ. Бо мегӣ ман мухлиси туюм. Нахоҳ мухлиси. Аввалаш мухлис набош, дуюмаш мухлисам бошӣ. Нахоҳ ту мана ҳақорат кунӣ. Бо идами рӯз хе. Ака, ту хӯрира ранги мурғ шудум. Доставка дорӣ, метро Парк Победа. Не, ҳози надорум. Ҳози коргарон рафтан ана. Аҳамият натем. Омин, як кор ҳаст мекуна. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Вы кто? Исмоил. Исмоил, ҳамон пули Коля чӣ шид? Решат кадем кора? Бале, бале. Агар ту хӯрда бошӣ қуртобои Исмоила ё ки ту хӯрда бошӣ тандир кабоби ёвонира, як реб бихон кам-кам. Э, не, реб намех. Суми муҳоҷиро ҷамъ кардагира. Салом алейкум. Чо кар? Не, чӣ? Чира сурат мегирӣ? А? Исмоил, таҷриба дорӣ дар кафе? Дар 1,5 миллион кафе кушода мешавад ё не? Як маслиҳате, бародар. Мешавад. Ту кӣ ҳастӣ? Ман Исмоил. Дар куҷо тура ҳақорат кардам? Боло дар ҳар гап гуфтӣ ку. Бародаро, дар ҳаққи ман дуогӯ бошен. Рафтум хоровӣ. Зинда бошӣ. Хӯрди, ака, айб нест, не ки баъди хӯрданат съёмка бикун. Хай, худат медонӣ, дар паноҳи Аллоҳ бошӣ. Омин. Мард бошӣ, гап зан. Ҳоле ҳами эфира боло кун, гапҳои хита як бор хон. Привет, привет. Хай, чӣ кор мекунем? Як чои дига мехӯрем. Як чои дига мехӯрем. Чӣ чизе хӯрданай дар иҷа? Ман хезм хӯрам. Ягон чизе хӯрданӣ намонди, ана ҳама чиро маҳкам кардем ку ино. Ягон чизи хуб намондиам, чи? То хомонди? Рафтам, хона рафтам. Нон будай, нон мехӯрам. Кто там? Арми. О. Надо поить. Растет чисто тоҷикӣ гап мезанад. Майли, давай, паноҳ ба худо. Чой чанд сума? Яташ 50 рубл, дигаш бепул. 100 чойник ҳам хӯри, бепулай. Тура кадоми дига, кадом шаҳр даи? Ман дар шаҳри Санкт Петербург. Нон, нонам, нонам неъмати Аллоҳ, бовар кун. Ҳамин нона мехӯрму дар фикри ҳамун навбати пода меғалтем, навбатҳои пода мерафтем. Бовар кун, ҳамин хона як фатил хамира дар миёнмон мебастему мерафтем. Ба мерафтем, хай, кӯҳои мо баланд баланд, говро мебурдем, дар ҳамун дуруни кӯҳо хай сар медодему, навбати поди гову навбати поди буз. Ба ҳамин хел лави дайро мехамидем, лави дайро да ҳамин нона ҳамин хел мешикастему, дуруни ода мепарфтем, ай поён меқапидемша. Маззаи вай дигай, ягон авқот ба ӯ мазза намебурод, ягон авқот маззаи ӯ чиза надорад. Эй, бад навбати пода зур буде, навбатҳои пода мерафтем, аҷоиб як лаззате буда. Ҳамин нона дангала медодем, ай боло, баъд ё лави ода мешитем, нона тар кара мехӯрдем. Бо мактаб мерафтем, дури сумкаҳо монда нон мебурдем. Ҳамун ака калонтар шудем, ку нон намебурдем, яке ҳамун кӯдактар будем, ҳамун синфҳои як, ду, се, чор, панҷ, ҳамун то ҳафт, ҳашта да даже. Баъд нона мегирифтему, ба вай чойхӯракон буд, я перерыв и 10 минута буд, дига перерыв ҳо 5 минута буду, як перерыв аш 10 минута буд. Ба мерафтем лави дайро, лави чи да чашма мегуфтанд, ҳамун байни мактаб монда як чашма буд, ду тарафа мешитем, бачаву духтаро қати талабоамон. Ба ҳар ка чизе дошт, мебуровар, мехӯрд. Нона дар ои чашма тар мекардем, мехӯрдем. Як кас сев мебурд, як кас нон мебурд, як кас чомағ мебурд. Аҷоиб давраҳо буда, гузашт. Куҷо данози ҳамсинфо, дарак, ҳар кайпаси зиндагӣ. Кӯдакӣ як даврае ҳаста, ки беҳтарин давра, бовар кун, вале афсӯс, дар ҳамун кӯдакии худ мо намедонем, ки ҳамун давра даври беҳтарин буд. Медаромадам, ки талабаҳо нона бировардиян, ҳама ҳамун лави каналда нон хӯрда. Нигоҳ мекардам, касе чиз чизи бамазза дора, мерафтам, дар пеши авай мешиштем, нигоҳ мекардам духтарора, ки кани ки чизи бамазза оварагай. Чомағ меоварану сев меоварану ҳарчи меоваранд. Ба кадомеш ки сев ё ягон чизи бамазза дошт, мерафтам, дар бари авай мешиштам, ҳарчи чӣ мекардам, қатиш мехӯрдум чизошо, мехестм, мерафтам. Аҷоиб буда, бовар ки ҷавонӣ рафт, ҳазор бор шукр. Қандои печак, қандои печак мебурдем, қандои печак буд, рост мега, қандои печак, қандои печаки хеле сирху сафеду ҳам хеле буд. Шакарчой, баклашкаҳо да шакарчой, хона шакарчой медоданд. Бо ча мегуфт, ки ови хунук нахӯриё, ина маҳ шакарчой, нон, чизои хута хӯр, чизои ҳар кара нагир, ай ҳар ка чизе напурс, ай талаботон чизе напурс, чизои хута хӯр, мегуфт. Майли, мегуфтум, очаҷон. Ман бача хуб будам ки хонада. Майли, мегуфтум. Мактаб чизои худ ҳуй мекардам, тап тап мехӯрдуму ба вақте перерыв и калон мешуд, чизои талабода мегузаштем. Алло, худаш чизои худма дар вақти дарсо ба ҷоӣ мехӯрдум. Нонои худма дар вақти дарсо, муаллим дарс додесай, и қақ мегирифтум, мепарфтум, талабомо набинанд, мехӯрдуму ба лави чашма вақти чӣ мешуд, вақти нонхӯракон мешуд, мерафтум, чизои талабомона мехӯрд. Баъд мегуфтам: «Ту чизои худат надорӣ?» Мегуфтам, ҳарчи мегуфтам, ман э бача кадомет гирондем. Э, аҷоиб давро буд, бовар кун. Қатъи ҳамсинфун ҷура навбати пода рафтем, фаҳмидем? Навбати пода рафтем. Мо поди говда будем, ба фикрам, поди буз дар поён буд. Ай болои кӯҳ буромада, кӯҳ, кадоме дар қишлоқҷоҳо зиндагӣ карага, медонам, сангҷаркуна кардем, фаҳмидем? Мо намедонем, ки бузо ҳамун поён омадиям, бузои мардум. Ҳамин муаззими масҷид моноли бобои мир меган, ҳамин зиндаи, Аллоҳумша дурост кунад. Ҷура сангора ҷар кардем, ай болои кӯҳ сангора ҷар кардем, ду кас хати ҳам ҳамсинф навери ҳама май, ду кас ҳамин сангора ҷар кардем, ки вай пода дар ҳамун поён. Ҷура ҳамин санг мезана, ҳамин буз ба мега, ҳамин осмонда ям мехезаву мезанад аз замин. Бузғолае ки осмонда паридеса. Охай, санга вақте ай баландӣ, ай кӯҳ ҷар мекунӣ, бо дига сангорам қатиш мезанам, бисёр мешада. Ҳамин зад подара, я нисфи подара санго, ҳамхе бузора паронда, ама баъзеш успеть кард. Ҳам бобои мир, худо э зиндае, бо мегум, худо раҳмат кунаша, зиндае бобои мир. Ҳамин корчара мегирад, медама, ин буза вақша мезана, ната фалон кунам, подавоне медама, ин кали буза мегирам. Чанд буза успеть кард, ҳалол кард. Як корчачи майда қати чанд буза успеть кард, ҳалол кард. Дидем, ҷура, ки бузора куштестай, вай ба грезе, тарсидем, гирехтем, рафтем, дига подара бесоҳиб мондем, талхакам шидем. Дукан як чиғо бегаҳ буд, ки гуфтам, ки пода я барбар бузи мардум мурданд. Авқа залал ба расондагӣ худова худаш тоба. Чанд та бузи мардум мурда будам унҷа. Ҳамин бобои мир медава, худованд худаш, ҳамин чанд бор шуд, худо раҳмат кунаша, гуфтем, хай, зиндарам раҳмат мегам. Медава, калии буза мегира, ҳақорат мекуна, медава, калии буза мегира, ҳақорат мекуна, э фалон, я варвар буза ҳалол кард. Гарданошоро мегира, медава, вайша гарданша мегира, медава, вайша гарданша мегира. Бо мегум, ҳамун давро ҳамин штрафкунаку, ҳам хеле чизо набуд. Я ҳам қишлоқиёи ҳами я хеле як чӣ буд да, я меҳр буд, хеле буд, штраф намекарданд, я милисада медодану на чи. Озиу хеле ки ба номи худо мебаранд, говсуд мекунанд та. Не, охи, хеле давро, ӯ даврода хеле чизо набуд. Эй, гудаки да ёду мезана, бовар ки, зиқ мешам инагда, ба худо, зиқ мешам, бовар кун. Ҷура алафдарав, алафдарав файрод кардан. Ма алафдаравем дар Юмсуроқ меган, аму кадоме ай Ваҳдат тарафи чи Юмсуроқа медонам, уҷа мо заминои боом буд. Ҳами дасти алафдарав, аку сезони алафдарав, ҷоном дар анами нуки биним расида, гирехта намеша. Охи, маҷбур, сезони алафдарав як моҳ, 2 моҳ дар ҳамун сари замино фақат ол алафдаравӣ, алафмандиам. Хеле як рӯз ҷураи сусна нигоҳ кардам, ки ҳичка нест, фаҳмидӣ? Алаф қоқ. Алафи қоқдон. Ҷура ҳамин гургит буд, э вақт айкиҷо зажигалкарам набуд, гургит буд. Оя гургитҳое хел мезани, пих мега, мепараку, ҳам хеле ҳамин ҷура гургит қати ҳамин хеле хеле бозӣ доштем. Чи хеле, эй, астағфирулло, хеле хеле бозӣ не, ини хеле и хел дони гургита меқапидему чирта қати мезадем, пих мегуфт, алов мепарид. Хеле бозӣ доштем хеле. Ҳамин ҳамин дона ҳамин хел пих гуфт, парида ҳамин байни алафу ҳамин алаф дар гирифт. Давидум, ба пом задум, задум, гуфтум мекушум, успеть накардам. Хай, камтарак кӯдакам будум охи. Иқа ба и пом ис мезанам, ис мезанам, ки алаф э алов ба ҷои кам шава, наоборот, давида зиёд шуд. Ба грезе доста партофтум, ҷура гирехтум, айди гирехтум, рафтум ӯ лави замин, рафтум, как будто ман дар ӯ тараф алаф дарав каресем. Худо раҳмат кунад, бобома яке буд, бобом ҷелакаш ҳамита ҳамита кара давид, рафт. Баъд иқа ҷелакаш қати, ҷелакаш қати ихе мекуна, ис мезана, ки ба ҷои алаф алов бира, явора алов дар гирифта рафтеса. Бачаҳои тағоӣ омада, хок шапидесиян, ис кареса, я барбари алаф хе сухра. Алафҳои дарав кар, алафҳое ки дарав кардагӣ, қоқ шудагӣ, бояд дарза бандишона, ҳама сухая. Ҳамин гуфтан, ки карай, бачаҳои тағоим давидан рафтан раҳи Юмсироқа. Ҳамун раҳра ко исми ай баландиё ҳаққора дорана, фалон кунум, ало сартера ҳамихе ҳамихе гуфтесиян. Хап карам истодам, ягон ҷода нагуфтам, ки ҳамун алафа ман алов задагӣ. Чанд сол гузашт, калон шудем, ба як рӯз дар хонаи холам шиштагӣ будем, ба гуфтам, ки ҳамин алафа ман алов зада будам. Эй, бовар ки, аҷоиб давро буд. Алафҳои дарав кардагӣ, э хай, аку одамои дар қишлоқ калон шудагӣ мефаҳманд ин чизоро охи. Э ҳамин худораҳматӣ бобо медава, алафа ис, алова ис шата қати мезана, ҷелакш қати хе мекуна, ба ҷои алов пас шава, ябора зиёд чизеса. Хоки курмуша мегиранд, хокҳои раҳра мегиранд. Вақт ҳамин раҳ ҷои хаб хеле хоки майда мегиранд, дар рӯи алов мепартоянд, алов намебирад. Бо манам рафтам қаторшон, чӣ чи ки ай ман набинам, қаторшон дуромадам, аловкушира сар кардам. Ва ё ҳақорат карести, манам ҳақорат каресте, ва ё ҳақорат дорад алов сартера, манам ҳақорат каресте. Аку гизала шудаги, как будто алафора хи алова хаяк алов рафт дига, алова кушта, я барбари ҳамин замина сӯзон, рафт, ба худаш мурд алов. Алов ба худаш оста оста мурд яке. Э, тавба кара худо, яке да ёд зада будам. Э, ман бисёр коро караги вақто. Ам гуда ки гандае будам, ки ба чой ба даст резам, мебахш. Чой ба дасти рост мерезам. Ака, саргузашти зур дафъаи ҷавонӣ дигар фақат зарар оварда. Ака, ҳиҷома метонем? Бале, метонам, биёем, бародаро. Фақат дар ҳамин дунё ягон хубӣ накарда буда. Ана ҳози бачаҳои тағото медидам, эфира айте кади ҳамон вақт. Ме медонанд гуфтагимшона. Манам бисёр гуноҳ, чанд қапасш ба кала мегирам. Вақта ба хуб шокадиҷон тахаллус кардӣ. Розаги. Аҷоиб даврон буда вақт. Дар як рӯз 10 карат, ба худо, айхони мо ба ҳамон сари замини мона як 6 километр айда, 5 километр аст, точно 5 километр зиёд. Харда алафа бор мекардам, ай ҳамун Юмсро харда алафа бор мекардам, ҳамун хара ҳай мекардам, меомадам хона, 6 километр, қариб 5-6 километр меомадам, алафа мефуровардам, бо мешиштам харда, мегаштам, мерафтам ҳамун Юмсроқ, ҳамун бо обратно мерафтам. Дар як рӯз се рейс, чор рейс мекардам. Ан ҳамун гудак будам, ҳамун раҳда айдим, ҳамин хар алаф бор карагӣ мерафтам, меомадам, мерафтам, меомадам, дар як рӯз чор панҷ бор. Ҳоли кӯдакҳои ҳозирара маноми худо зора куншона, ай дари хона берун намебироянд, телефонҳову планшетҳошон дар дастшон, як ҳаёт мешинанд. Э, ӯ давра дига буд охи. Я шавда, я шавда. Ҳар вақт калонтар шуда будем. Замини ҳами гандуми тағоима шавдарав кардан, қулёв меган, ҳами қадоми ай тарафи юмсаю ай тарафи бакарона ҳамус намедона уҷара. Қулёв меган, ҳами я шавда замини қулёви ҳаму тағоима гандумша 7 гектар буд, 6 гектар буд, я шав, ду шав дарав кардем, шавдарав мекардем, барое ки рӯзона гарми бад буд, шавдарав мекардем. Гапҳои безеб менависондагиша удалить кун ки СТВ. О, рост мегӣ. Тоба. Аста Дилшод, саволои бемаънӣ натиен, охи бадбахт. Ай Аллоҳ тарсен, охи накунени хеле саволои безеб чӣ дар кора, охи? Ҳар карате ки ман ҳамин нона дар ов тар мекунам ку, ҳамин нона дар чой ё нона дар ов тар мекунам, Аллоҳ шоҳида, дар фикри ҳамун кӯдакиҳо меғалтаму, дар фикри ҳамун рӯзое ки қати талабаҳомон мешиштем лаби ов даву нона тар мекардем, дар ов мехӯрдем, ҳамун рӯзо. Аҷоиб давраҳо буда. Худо раҳмат куна я ҳамсинфмона, номша намегирам, хай, духтар буд, Худо раҳмат кунаша. Шароитҳои зиндагишон хуб буд, ҳамун шаву рӯз шароитҳои зиндагишон зур буд. Ба хайна мо ягон қанду нону ҳам хеле мебурдем, вай пичинак мебурд, ҳар чизокои ҳами бамаза бамаза мебурд, мактаб ҳамун духтар. Ман қади вай ҷура будам. Вай ман чӣ мекардам, дарсоша тайёр мекардам, вай камтарак чӣ буда, зур буд, саводаш зур буда, камтар бо ман бо состар будам, гуфтиам гапо. Ам қақатиш ҷура будам ки чизои чӣ чӣ ки чизои бамазӣ авае хӯрум. Аллоҳ худаш бахша бораи, Худо раҳмат кунаша. Дар Ленобод авария кардан, мурдак, Худо раҳматӣ. Ака додар надошт, падараш дунёро тарк кард, бечора солҳои охири зиндагишон азоб кашид, Худо раҳматаш кунад. Шумо чахчах кардем, ман ягон ракат хоб кунам ки соат 6 шуд. Ӯ давраҳо дига намебиё, бовар кунед. Кӯдакҳои ҳозира бӯи бу даже бӯи ҳамун кӯдакии моро надоранд, бӯи кӯдакии моро надоранд. Бовар кунед, кӯдакҳои ҳозира. Ҳоли кору бори мо дар кӯдакимон мекардем ва ё усубеста. Бу бӯи кӯдакиро намебинонанд чия. Занг мезанам ҳар як хел вақт ҳамин хона духтарма мегӯм, хай намебурои барфбозӣ кунӣ? Не, мега, берун хунука. Мегӯм, ман дар синни соли ту фақат ичиғотӣ ман кин киҷо зада зада меовардан хона. Ҳамин сезони чанабозию чуртонакбозӣ мешуд, барфбозӣ. Ам қалате мехӯрдум ки оча мегуфт, барозада ҳамин авқота аввал хӯр, барав, мегуфт, ҳар бега шикамта сер ку, мегуфт, барав абу чанабозита рав ку, мегуфт. Мехе ақл лео худа. Дили гушна мехесем, мерафтем бозӣ мекардем, ба гушна ва мерафтем хонаи амам. Хонаи амам дар ҳамун наздики чанабозӣ буд. Мерафтем хонаи амам, мехӯрдем, сер мекардем, Худо раҳмат кунад кампири амама. Меовард чизои бамаза бамаза, мехӯрдем, бо мерафтем бозӣ кунӣ. Ба бега мешуд, ларзида ларзида ё хона меомадум, ё мерафтан зада зада мегирифтан, меоваранд. Ё ки акам мерафт, зада зада мегирифт, хона меовард охир рӯз. Исмоил ба Аҳмеди нонхӯрӣ дар даруни ҷоган мурдим гӯш нагирифт. Бовар кун, эй Худо худаш кун. Ман гуфтам ҳамин нақлҳои кӯдакиҳо ман намекунам дига дар ҳамин эфиро, ки ҳамин эфир мекунам, гав мезанам, баъд яъне чанд кас мебуро насиҳатгар насиҳат мекунанд, э накун гав. Охай, ман ҳамин гав мезанам, қати бародарои худам гав мезанам, охи ягон ҳақорат накунам, ягон гапи хато накунам. Хай, ёди ай давраҳои кӯдакӣ мекунем. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошӣ. Не, ман зури синф набудам. Ман мардак бурим, зури синф ҳамсинфон бузбала бузбала буданд. Ман зурум намерасид, чона чандта ҳамсинфон бузбала бузбала буд. Ман охе қадбаланди бад набудам, қадам пастак буд, хе пастак буд қадам, бузбалаи бад набудам. Лекин ба ҳамун майдаким бо чанд шда зуру мерасид, чандш аз мезадам ба ҷанг. Мегуфтан, кадомиш калона? Иними қага бас будим, кадомиш калона? Иними неш мушти худои тагир та мефуро. Намегуфте, уй мехӯрде ё ки мезад албора, уй мехӯрда. Бо ҳами хел бидем. Бовар ки, хонада метарсидем, гӯем ки моро фалонӣ зад. Бовар ки, иними метарсидем, ки якке хонагиё фаҳманд, ки мана фалон одам зада. Я ака доштум, бовар ки, аммо акамам мезадма, ки агар мефаҳмид ягон кас задагиай ман. Акаи қана, зинда бошед. Бовар ки, ҳамихе ҷанг мешидем ку, ба худо, ҳам мезаданма, ки сару рум дардири хун мешид. Меомадум хона, очам мегуфт: «Чо кард?» Ё мегуфтум, ғалтидам, ё мегуфтум ягон ин я боҳна мекофтем. Медонистанд, ами хонагиҳо медонистанд, ки мо дурӯғ мегем. Мардак бурӣ, медонистанд, ки дурӯғ гуфтесем, не хеле хеле пурсупоси серьёзно намекунанд, конкретно пурсупос намекунанд, ки тира ки заду, чи зад, чо кари, бо чӣ бало задакта мегуфтанд, бо чӣ гап шуд, чо кари. Мегуфт, задам ё ки мегуфтум, ғалтидум, ё мегуфтум, дар лестницаҳои мактаб буромадаиста будам, ки ғалтидум, пом пешпоя хур, ғалтидум. Хеле як боҳна мекофтум да, ами қагап қатӣ тамом. Саша даштом на ахора нахне. Ака, кино нақл дорӣ? Не, ҳамун давраҳои кӯдакиро нақл кардастем, бародарҷон. Охи, ай хона да интернет чиштара иммунитет надоранд, офарин шона мерасад. Рост мегӣ, Карамелка, рост мегӣ. Не, ман рости гап, карамелкаш дар ёдум уқа нестай ку, қанди рачки буду, ба яхе қандои сиёҳак сиёҳак буд, чӣ хеле буд, Ирис буд ку, Ирис дар ёдтон ҳастай? Ба қандои қирспечак буд. Мо вақт ҳамун қанди қирспечак дошт. Ҳамин бачи аввал, худоро авват кира, аввала як сандуқ дошт, дар дари ҳамун сандуқ қанд пандоша ба ҷо карагӣ буд. Бачи ҳамин навери амама, ҳамсинф, оли вай дар Новосибирсай, беҳад бачи хуба, Мирзошариф ном дора, СТО дора. Оли бачи чанд сол рости ҷоям надидем дигар. Баъд ҳамин сол дида будум ше, ҳамин сол дар Тоҷикистон буд ва ман Тоҷикистонда будум, ки ваям омад, ҳамуҷа дида будум шаба. Сандуқ айсини пушт айс амам қулф караги, ай сандуқаву айсини пушт часпакоша ой караги буд, қанда мегирифта рафте, қанда хӯрда хӯрда мерафте. Барбарис, о барбарис. Салом, акам, зинда бошӣ. Медонам ша Мирзошарифа. Мо қатиу Мирзошариф бисёр историёи вазбин гузарондагем кӯдакида, бовар ки. Ман аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиганҷ, бародар, ҳама медонам. Ман ҳамин савола қариб як 50 кара ҷавоб додагиам. Ман зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат, деҳаи Симиганҷ, ҷамоати Симиганҷ, деҳаи Симиганҷ. Ман ай ҳамун ҷавон, бародарои азиз. Бародару, давраҳо дига буд, падаро мужик буданд, ҳозир соб бизо ҷамъ шидиянд. Ман ҳамаро дар назар надорам, ҳолиам ҳастанд мужикош. Бале, акай, ки ҷои теҷаке як печинчои дарозак буд, мегирифтем, как будто сигарет. Рост мега, Карамелка, ини ёдам рост, як печинои дарозак буд, как будто сигарет, бо катагӣ кара рост мегирифтем. Қандои чӣ буд ку, рост мегӣ. Чо карди, ҳамсоя? Саидо Ҷабборов кӣ боша ин? Чо карди, ҳамсоя? Алҳамдулилла, меша хуб. Кӣ боша ин Саидо Ҷабборов? Ака Исмоил, шери нари ба пеш, зинда боши, ака. Билетишам, бародар, рози ака даи шави, ман билет ай ки ҷо мебинам. Бовар ки, мактабда ҳашари муаллимо мешуд, дар ёдтон аста, ки мерафт ҳашари муаллимо, ҳашари алафдара, замин певолкунӣ, замин певолкунӣ. Не, нашинохтум. Ай чӯба дод зада гап мезанӣ, нав фаҳмидум. Ай симиганда зинда бошӣ, бародарҷон. Бовар ки, ҳашари муаллимо мешуд, моро худо додагӣ буд, чи чи ки дарс нахонем. Бо ҳамин ҳашари алафдара вақти имтиҳонода буд, моҳи майда. Ҳашари кадом муаллиме намерафтӣ, ба ҳудта намемонд. Лимончой чанд сумай? Лимончой 50 рубл, 100 рубл. Лимону асал ҷои 100 рубла. Привет, Магадан, зинда мо ча мембирим барои ман, ака Бовар. Салом, братан, ҳамин ту чанд солаӣ? Ман таваллудам 1993, рамазон, 31 сола шудагим, бародарҷон. Бародаро, айб набоша, лайкамоне, эфир гарм шава. Се нуқтачаи болоро бин, лайк метова. Пешакира ама э лайкам намонанд меша. Е, ака, чо мекунӣ лайка? Лайк дар кор нест. Эй, ва сезони аровабозӣ мешуд. Ароваҳои сечарха дар дастомон, мерафтем раҳи асфалт. Ранги ҳами чи буд, мешиштем аровода, пешкунак, пойга ахдо. Гохе рӯз ку то се чор қишлоқа мегузаштем, мерафтем қати ҳами бачаҳомон. Айн ҳамн ҷурҳои ҳамн даврам дар ёдам аста. Се чор қишлоқа мегузаштем, мерафтем ба аровомон дар пушт, мо ҷангкараву дар раҳим хе вағвихкара меомадем. Бачаҳои дига қишлоқ қати бо ҷанг мешидем. Кутали Сарчинор меган, Сарчинори эшоно як кутали тез дора, ҷои ҳамин аровабозӣ айда. Мехамидем аз Симиганҷ аровабозӣ кара, ҳамихе мехамидем кутали ҳамун Сарчинора, мехамидем. Унҷо ҳамқа тез мерафт арова, ки ҳамунҷода ба пешкунак мекардем. Ба яке мошино ай поён ягон мошин меомад, сигнал медод, калаш айтреза меро чапуна фалон куна, мегуфт ҳақорат мекард, мегрехте, мерафтем. Ин хеле гап набуд, ба мошин омада сас мехамидем рула, яъне ма мекардем бо помон қати рул медодем, меомадам ки хай мошиноро ғам медодем, водителоро ғам медодем. Э паа, ту ба худо даҷҷола гузарондӣ. Чӣ кор кардам, бародаро? Ва ғура када. Оби мукиш ки ҷода боша? Ҳамин Сашара чор никунен. Ҳамгуни ман буда, саломат бошӣ. Фириштира қишлоқа мешиноси? Одамоша бисёрша меш не. Даҳнакбозӣ, рости гап, дар даври мо, мардак бори Суҳроб Сангов, даври мо дар ҳамин даҳнакбозӣ набуд, победабозӣ буд. Победабозӣ духтаро мекарданд бисёр, победабозӣ мактаб дав духтаро победабозӣ мекарданд. Медромадем, мегуфтем, морам раво. Гохе рӯз раво мекарданд мона, гохе рӯз мерафтан, муаллиморо мегуфтанд ки ваёра би мора ғам до. Победаҳошона медуздидем, мегирифт. Ёд ки ай носки туп мекарданд, тупшона мегирифтем, қати бачаҳо шатазанак бастошон мебуромад, медавидам, ба сари муаллимо мерафтанд. Муаллиморо мегуфтанд ки э тупи моро гириф, носкиҳои моро гириф. Мо мезадем шатаису, мезадем шатаусу, муаллимо меомадам, мегирифтем, мерафтем, ин монбори ин мон мекардем, ин монбори ин мон. Агар раво намекарданд мона, ғам медодем шона, раво мекарданд мона, қатишон бозӣ мекардем. Аҷоиб давраҳо буданд. Ё ки победабозӣ мекарданд ку, нигоҳ мекардем, победаҳоро тунук караган омад, победара гирифт, яктай, дутай, сечай мегирифтем, мегирифтем. Ба медиди, духтаро ай қафомон сур мекарданд. Ака Исмоил, айха рафтагӣ о чанд бор. Чанд бор ғалтдаги ман хар. Аҷаб давраи буд. Оли ҳамсинфои ман ҳама агар кадомоиш ки хай ами эфира бинанд, аёчон мезанам ҳамун давро. Бовар ки авқа гудаки хирае будам ки я ман не, ҳамун поколение ҳама ҳами хе будем, хиёл мекунам, ҳамун як круг будем, ҳамамон ҳами хе будем, хиёл мекунам. Чӣ қадар вақт шаяка. Бале, арӯсбозӣ мекарди, ростша бугӯ. Ӯ ҳо, арӯсбозӣ ба вақте камтар калонтар шудем мекардем. Чӣ дурӯғ? Ая давраҳои ҷавонӣ ами думдуми духтаро мегаштем, қатимон яке гав мезад, о худо дод, вай арӯси ман ай, тамом, вай қати ман гав зад, вай арӯси ман. Ами хеле гуфта мегаштем. Ай Симиган ҷиё, ай дара ма, ай Симиган Сарчиноро чӣ хел мегаштем ба мо ҳам мегашт повороти Сарчиноро то пеши хони ҳамо эшоноро мерафтем. Ба худо, гохи рӯз киностудияро мегузаштем, мерафтем. Ин бачаҳо қатимон шоҳиди зиндаанд. То қариб Арбоиро мерафтем гохи рӯз. Ба усу ҳамо ароваҳоро пуштора кара мехестем, меомадем бо хона. И бозиро медонам, лекин ихе номшо намедонист. Зинда бошӣ, ака, саломат бошӣ. Не, мо дар даҳнакбозӣ набуд охӣ. О, даврои зур буд, бовар ки даврои зур буд. Беҳтарин даврҳо будам кӯдакӣ. Ака, ҳамун купруктон ҳамун таёзи кадом купрук мон? Субайра тухгӯ шери нар буда. Исмоил, зинда бошен, саломат бошен. Кадом купрука мега? Чиликдангал бозӣ мекард? Не, рости гап, иними чиликдангалам дар кӯдакии мо ҳамин бозирам набуд, мо намекардем. Иним хеле чиликдангал мегем, ман бисёр савол метиҳам, ман ҳамин бозиро оқа бисёр намекардам. Рост мегӣ. Ака, номерои худу чандай? Номером +7 952 225 69 33. Мо харпоига мекардем бисёр, хароро сувор мешидему, иқаи хор буд, дар пари гардани хар мезадем, ба харо медавиданд, тингалак задан, хе пойга. Ҳай, набошам, ака, хобои хуш, зинда бошӣ. Нависонда: э бародар, я мардаки капа калон изо намекашӣ, блогерӣ кадеси, музикант нестӣ ку. Рамаз, Рамаз, бира гум шав амиҷа, ба мана насиҳатгар даф шав тез амиҷа. Ту чӣ кор дорӣ да ман блогерӣ калеси? Ман ба насиҳат муҳтоҷ нестам. Рамаз, Рамаз, ном тавал дуруст навис. Рамаз, и чӣ маъне дорад? Як хелат монда намешави, Исмоилҷон додам. Не, ман бовар ки роҳат мекунам вақте ки ҳамин суҳбатҳои ширин меша, роҳат мекунам, бародаро. Бовар куне, Аллоҳ шоҳид ай, бародарои азиз, иними қатъи шумо прямой эфир мекунам, чақчақ мекунам ку сабук мешавам, бефарагӣ мебуроя, хеле душа кайфуе да, фаҳмиди, грубо говоря, роҳат мекунам вақте қатъи шумо суҳбат ҷиддӣ мере. Баъзе ба як хела худо бехабараш медро, гапҳои безеб мега ку, ба настроение мегарда, ба зиқ мешим. Ба ҳамун рӯзе ки настроением гарда, баъд зиқ мешим. Ҳамун рӯз аҷоиб давраҳо буд. Мо мекунем чиликдангал? Не, не, рости гап, мо чиликдангал намекунем. Танкапушка буд, о, танкапушка буд. Зинда бошем. Ҳами корҳои шумо чиай? Ба акаи Исмоил ба пеш, ака, зинда боше. Ака Исмоил, сози бра, гови Каримов мошини Симиган ҷи задагай. Каримов кира? Маълими Каримов. Мо бо бачаҳо, духтар, ҳамсояҳо ҷамъ мешудем, тирпаронак мекардем, бачаҳо мешудем, якдигармоно мепарондем. Далбарики, брат, далбарики чи ту, брат? Ака Исмоил ба пеш, зинда боше, ака, зинда боше. Шерина, саломат бошӣ. Мо ба клашкада санг медохтем, айдими хар. Меларзондем, янамуд хар разгон мегири. Рост мега, и гапа рост. И натур и кора мекарем. Худо ака умри ҳазрат нати. Омин, омин, саломат. Лайк дар киҷо боша? Э, ман намедонам лайк дар киҷое, бародаро. Самокатбозӣ карагӣ? Э, ҳа, ҳам самокатбозие карагим ки. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Э, бобои Исмоил кадоме чизе мега, бугӯ. Билета қимати бад гуфтӣ, неки ака. Чӣ қимат гуфтум? Ака Исмоил, сози, брат? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Серьёзно, моро ждать мекунем, ки бего эфир кай меша. Камтар дер кунӣ, ба каналтонро проверка мекунам. Гап нест, саломат бошӣ, саломат бошӣ. Салом, номи бачаҳои Вахш. Зинда бошем, мардуми Вахш, зинда бошем, бародарои азиз. Маълими Каримов дарс додага? Не, маълими Каримов дар мактаби мо маълим набуд. Вай дар чӣ буд, мактаби сари баландӣ дар маълим буд. Вай эфир мекунем на якум бора эфири шумо пешам биромад. О, ҳар бега ман эфир мекунам. Ба хар бузкашидагӣ? Ба хар, рости гап, бузкашӣ кардагӣ нестиму, лекин пойга бисёр мекардем. Бузкашӣ хеле чизо набудамо. Ака, мара шинохтем? О, шинохтум. Оиша Мамаҷонова ки ту? Нашинохтум. Оиша я оишаи дига буд, хиёлам амо оишаи бахтиёри қабиақла. Бале, не, намедонам, рости гап. Бозӣ мекардем дар Кофарнион. Мо ай Кофарнион хеле дур будем. Мо қишлоқи худмон як дайроча дорад, Симиганҷ меган, ҳамунҷа да обозӣ мерафтем. Ҳар рӯз дар даруни ҳамун лави об будем. Ҳар рӯз лави об мегирехту мерафтем обозӣ. Ҳар рӯз мерафтем обозӣ, ба 5 саат, 6 саат обозӣ мекардем то бегара. Ё ки мерафтан, зада зада мегирифтан, меоваранд, ё ки офтоб мешиш, хунук мешуд, ба мехесем, меомадем, бо найкҳомона меҷафидем, бурукҳомона дукаса меқапидем, тов медодем, меҷафидем. Як рӯз қатъи як ҳамсинфм ҳамихе буруки вай ҳамихе ҷафидем, буруки нав харидагианша, як буруки нав мактавӣ. Ай мактав гирехтему рафтем обозӣ. Ба гуфт, ки биё, буруки мана ҷафем, қоқ шава, ки мана қавр, агар не ақлда ҳамаи ҷафи ҷинҷ меша, хонагиё мефаҳмад. Гуфт, мана обозӣ омадӣ, гуфта ҷанг мекунам, биё, буруки мана ҷафе. Бурука ҷафидем, ҷафидем, тов додем ва исман тов додем. Ахе, бурука бо ҷафид, як бора гуфта, ахе, кашидем, бурук вих гуфта булак шуд. Дига бечора ягон чи надорам. Ахе, бурук ду булак шуд, я булак шуда сиёда, я булак шуда сиёда. Ами хондам гирифта, дига мехондам, ҳамсиф ва қарш кара, он қабала ҳақора дора, қа ҷанг дора қадима падаи бача бурука пусидагӣ буда. Эй, бовар ки, лаби дайро мерафтем, танкабозӣ мекардем, ихе қума туп мекардему мекардем, дар рӯи якдигари мо хок мезад. Бо дар даруни қум чувака ба ҷо мекард. Як бозӣ дига буд, номаш ёдам биромад. Дар дари қум чура ихе ба ҷо мекардем, дари қумдаву ба фукмон мекофтем, мекофтем, меёфтем ша. Номи бозӣ ёдам биромад. Чӣ ном дошт ҳамин бозӣ? Кӣ медонам бозира? Ҳаматона Аллоҳи меҳрубон нигаҳбон боша. Омин, омин, омин. Бачаҳои сарбанд, зинда боше. Салом, ман бачаҳои Ҷиргатол. Ака Исмоил, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Тогда будем ждать, насиб. Гап нест. Салом алейкум, сози, хуб? О, амин. Ман оишаи амо блогер буд, амо оишаи на мегум блогершам. Бахтиёр, худо битарсе. И хеле блогерӣ мардак бури коре нест, ҳама ҳақоратон мекунад. Агар ки асабои ба қувват дошта бошен, хайр, майли, не ки надошта бошен, тоқат карда наметонед. Салом, фантамази Исмоил. Диловар Амирҷонов, салом. Фантамаз набуд, вақтҳои мода наврӯзӣ мешид, зур буд. Хурӯсҷангак дошт, гӯштин моро сур мекардан, баъд тамошо мекард. Не, мо хурӯсҷанг намекардем. Ман, рости гап, ҳайвонҳоро ҷанг намеандохтум, хеле феъли ҷангандозӣ надоштум, не ки гӯштинда мебуромадем, гӯштин мекардем. Модератор, блок кун лишний оша, гапҳои зиёд мезадан. Ма гӯштинда гохе рӯз мезадам ягон каса, гӯштин бисёр мекардем. Дукури Салоҳ рафтагӣ? Дукури Салоҳаш куҷое? Не, танкабозӣ, э, танка пушкара фаҳмидам. Хеле мекофтӣ, чӯра ба ҷо мекардӣ, мекофтӣ. Номи вай чӣ буд? Зинда ман стира танка пушка ном дошт. Не, вай танка пушка ном надошт, я номи дига дошт. Танка пушка ини хеле мекари, кума пуф мекари ку, ҳавай буд танка пушка. Вай я номи дига дошт, хеле дарни о дарни қум даи хе мекофтем, ба фукомон мекофтем, ба меёфтем, ба даҳанмон мегирифтем. Аму чура чӣ ном дошта вай? Ака, таваллуди шумо чанд будак? Таваллудам 1993, 92 хати хондагӣ мактаб меомадам. Э, зинда боши, Исмоилҷон додарам, Худованд нигаҳбон. Омин. Роҳотона соз кардем, баъди село соз кардам. Мурчаҳоро ҷанг меандохт. Не, рости гап, ман қами ҳайвонҳоро ҷангандозӣ да дилам намешуд. Мардак бурида, ман хеле феъли ҷангандозак надоштам. Ҳайвонҳоро инша ба ин, инша ба ин ҷанг намеандохтам бисёр. Номи ӯ бозӣ намедонам чӣ буд, ки эй, аҷоиб давро буд. Ман ай кӯҳо дулона мечиндам, қати хонагиҳомон мерафтем, ай кӯҳо дулона мечиндем. Як вақт як шароити зиндагимон камтарак, худораҳматӣ, падарам касал шуда буд, шароитмон сустар буд. Ай кӯҳо дулона мечиндем, марминҷон мечиндем, бозор мебурдум, мефурӯхтум, севои хонамона мебурдум, мефурӯхтум. Ба як рад ами дулонаро чиндагиам ҳумел кардан, хонагиҳо ҳам хел дулонаро ҳумел кардан, сеткаҳо да задану ба гирифтум, бозор бурдум, қатъи амон ҳамсояҳомон бозор мебурдем. Ман майдаак будам, калони бадам набудам. Ба ҷура дулонаҳоро ҳамон рӯз фурӯхтум, ҳар рӯз мебурдум қариб. Дулонаҳоро ҳамон рӯз фурӯхтуму омадам дар рӯи купруки бозори болои Ваҳдат. Чӣ буд бозӣ? Кружкабозӣ, алик-малик. Дар рӯи ҳамин купруки бозори болои Ваҳдат ҳамо хеле бозӣ мекарданд, алик-малик бозӣ мекарданд. Омадам ҷура, ҳамо алик-малика тамошо кардам, тамошо кардам, кисам да пули дулонаҳоа. Тамошо кардам, чӣ хели сарма тов додан, ҳами хел ҷура ҳами пул мули дулонаҳоро ҳамаро да ҳамуҷа бой додуму иқа гирья кардам, иқа пул матия гуфтам, гирья кардам, ки я мардакш ду шаттаи дига зад. Ман гирья карда рафтам, задан сир кардам. Ман гирья карда омадам то пеши мошиноро, дига пуле надорам, ки мошино дашинам биём. Ба гуфтам, ки пул надорам ман. Хай, кадоме ҳамун қишлоқангимо намедонам чи хеле ки, короче, қабои ҷашт нест. Хона омадам, омадам хона, зиқ очам гуфт, ки чо кардӣ? Гуфтум: оча, милисаҳо омадан, дулонаҳоро ҳамаро дар об партофтам. Гуфтум: оча, ирӯз милисаҳо омадан, ғам додан, дулонаҳоро ҳамаро овакӣ кардан, барои иқа гирья кардам омадам. Э, очам гуфт: хай, зиқ нашав, бачам, ҳеҷ гап надорад, гуфт. Ба и дафъа гуфт: хай, дулонаҳоро мефурӯши. Эй, гуфт, ҳеҷ гап надорад, зиқ нашав. Бо очам дилтеӣ кардам. Ва чанд сол гузашт, чанд сол гузашт, очама гуфтум, ки очаҷон, ҳамон вақт манам хеле бозӣ кардаги будам. Бало зана алик малик, амо алик малика бала қасд дошт. Не ки ман сири ҳамон бозии алик малика бироварам дар мардум. Ман бисёр ваёра бад медидам. Дар лаби дарёи элчаи Достак қати хона месохтем. Не, элчаи Достак набудам, дар ҳамон бозӣ марам сум бой додагим, ай зиқира мурда будам. Чӣ мана, рости гап, ҳамун ҳавай шуд, сари бозим ҳавай шуд. Даже студентам шудам, ман аваёда қасд доштам. Ман бисёр ваёра бад медидам да, ҳамун зиқи ҳамун кӯдакӣ, ки як даврае буд, ки мебурдем дулонара мефурӯхтум ё себа мебурдум, бозорда мефурӯхтум, аюсу ягон чи хонада мегирифтум, меварам, хлеб мехаридум, гохе рӯз, гохе рӯз биринҷ мехаридуму шакар, қанд буд, қанди сафед буд, ҳами хеле чизо мехаридем ё чой мехаридем, ягон чи мехаридум, меварам, боқимондӣ пула меварам, дар дасти хона вай мекардам, дар дасти хонагиҳо медодум. Э, ҳамун қимор ай вақт чи манкрот мекард. Ҳамун давра ҳамун ҷа бой додагим, пул ма надодам, боз задан сирм кардан. А ҳаёдум намебурам, ҳамун зиқ дар дил, ҳамун мардак ҳолиам дар ҳамин бозори боло як як мегарда, ҳамун мебинум рожаша, ҳамун рӯзо дар ёдум мезанам, мебинумша, ҳамун рӯзе пул бой додагим, авай дар ёдум мезана. Инакда мебинам авай, намедонам мо зиндай мурдае. Ки Исмоил, чӣ қа бозӣ мекардӣ? Э, ман бовар ки, хеле бозӣ як бор дар ҳаёт карагим, бой додагим, баъд явай дига карагӣ нестам. Дарё ки пеши бозори хайрдай, дар Ваҳдат ҳавае ёд кардам. Пеши мери шимол хушрӯй аст. И эфирта дар каналат мепартои, саҳарӣ ба тамошо мекунем, барое ки соат 3 шуд, бас бас намекунӣ. Э, гап нест, э, бас мекунем. Бародар, худат дар Питер ёзӣ? Бале, ман дар Питерм, во ошноҳои мананд. Аромхӯрам паҳто ҳамаш худшона наздик ба як дулона назадиш ба як дулона. Акаи Исмоил, маркаи мошина чиай? Фиат. Фиатай не ки намедонам чӣ хели Фиат боша. Фиатай не, бас накунак. Бародаро, кадомет хов дошта боше, раве хов раве. Бо ман пага бо эфир мекунам. Ба амеди ман шида саҳар ай кор намонен. Бо ман намеги, ман бо иншолло саҳар мехезам, бо хай кор мебиём ягон вақт. Шумо чӣ? Исмоил, ту беғави. Эй бародар, ҳамин хе дар назарат метова, бовар ки ҳамин замона да кияй беғам? Зиндагӣ худаш як, вале сабр мекунем, алҳамдулилло, шукр мекунем. Ман, бародар, шукронаи Аллоҳи нозанин мекунам ба ҳама ҳастиёш. Мушкилиҳое ки ман дорам дар зиндагиам, бародар, мумкин ки дар пишти ту монанд миёну чишка нагуфтиам гапо. Ҳама дар зиндагиам мушкилию яр ваи худша дора, бародарҷон. Дар ин дунё касе беғам надидам, меган ку. Бидидам, вале дар ин олам надидам, мегам хеле. Чанд зан дорӣ, ростша бугӯ? Ки як зан дорам, як фарзанд дорам. Чӣ дурӯғум? Салим Бобоев, як зан дорам, бародар, як фарзанд дорам, тамом. Худо фақат беғам аст. Аллоҳ ҳамаша сабр диҳад, омин. Салом алейкум, устод, сози тенҷи? Маҳмадӣ Одилов, саломат бошӣ, алҳамдулилло, хуб. Хов надорӣ? Не, рости гап, суҳбат ширин ки рафт, ховам парид, рафт ҷура. Бовар кун, ака, эфиру дар ранги кинои ҳомиён то охирша тамошо мекунам. Зинда бошӣ. Ман хаёл мекунам, ту ягон мушкил надорӣ. Бародар, Худованд ҳамихе боша, ҳамамон бемушкил бошем. Устод, соли чанд омадагӣ расидӣ? Соли 2011 якум бор омадагим. Ғами дунё махӯр, ай махӯр, ки беҳуда аст. Бале. Акай Абдусалом, салом алейкум, чо карӣ? Ҳечи, прямой эфир дам. Худат хоб надорӣ, ака, даишави? Канишаоли хона данесай? Инами саати 3 медуроя, 4 медуроя. Ҷени ман ба барвақти хона рафта будам. Оли бо ким гиҷо гуфт, кор да мерам имрӯз. Яке кор да ки рафт, ман намедонам. Ака, як кас паспортша гум карда, як рус ёфта, метавонӣ рекламаш кунӣ? Бале. Исмоил, ту ба ҳамин херӯзо чӣ хел расидӣ? Ба азобу машаққату ба шукри Аллоҳ. Аллоҳ ҳар чӣ хоҳа, авай мешавад. Чашмом маҳкам шудестай, дилам намеша эфир биро. Эфира сохранить мекунам, саҳар тамошош мекунӣ. Биро, ра хӯро, саҳар бо ба ҳамеди эфири ман дар чӣ намонӣ, дар хов намонӣ. Ба ҳамеди эфир ба саҳар рӯзи дроз ман ҳақорат кара шуди, ки Исмоил, ба ҳамеди ту кор нарафтум, ё ки дар ҷои кору драви гап гап фаҳмӣ. Модари меҳрубонро ҳаҷ равон кардӣ? Бале, равон кардам, алҳамдулилло, ҳазор бор шукри Аллоҳи нозанин. Модара ҳаҷ равон кардем. Модара 3 моҳа ҳаҷ равон карда будем. Рости гап, 2 моҳу 9 рӯз дар ҳаҷ истод, омад. Маззаш гирех, камтарак шамол хӯрд. 2 моҳу 9 рӯз, 2 моҳу 10 рӯз истод, омад. История нақл мекунӣ, худма дар ТЖК мебинам, 13 сол шуда рафтам. Зида бошӣ, ака. Қурутоботон бемазза шидай. Чӣ хел бемазза шидай? Қурутобомон беҳтарин қурутоба. Московский область, город Красногорск. Не, не, доставка намекунам. Исмоилҷон, додару, ман хов дорум, ҳам гушна шудам, ҳам намефорам эфир буром. Оянда чӣ хеле орзу дорӣ, ака? Орзуро гуфтан дуруст нест, бародар. Орзу болои орзу ай, гуфтиам гапо. Фақат дуо мекунем, ки Аллоҳи нозанин ҳар касе чӣ дили нияте дора, нияти нек дора, Аллоҳ ба орзуош расонад. Не, ака, баъди бомдод то пешина хоб мекунам, кор пор нест. Хоби хуш, ака Исмоил. Эфира сохранить, ки имрӯз баъди дарс тамошо мекунам. Гап нест, Диловар Амирҷонов, гап нест. Занаке то соати 12 шав дар кор боша, мардаки беномус даже намеяд встречать кунад. Бай мардако чӣ гуфтанӣ? Намедонам, чӣ гуфтӣ, худат нафаҳмидам. Занаке то соати 12 шав дар кор боша, мардаки беномус даже намеяд встречать кунад. Аллоҳ ака инсофшон тиёву номусшонро бедор ки. Якум бора тинҷӣ бад кардем, ду бори дига омадем, нашид. Рости гап, намедонам. Раҷаббек Юсупов, хай, хуш ба ҳолат, Аллоҳи меҳрубон нигаҳдорат боша, омин. Ака, мешава рекламаш мене? Ака, як ирус ёфтаи пас боша. Бале, майли, мекунам дар ватсапам. Э, бачаи аврато чӣ мегӯянд? Жалоба доранд. Исмоил, Исмоил, дубонра ба дунё биёӣ, чӣ кор мекунӣ? Дубора ба дунё биём, бачаи хуб мешавам. Хатогиҳои калон кардагим дар зиндагим, ҳамун хатогиҳома ислоҳ мекунам. Орзу кардан кори хуб нест. Дубора ба дунё биём, бисёр чизое ҳастае, ки мехоҳам тағйиршон диҳам. Медони, ҳама чизи бисёртаргӣ мехоҳам, дубора агар таваллуд шавам, ҳами падару модар. И кор хай кори намешидания яки, вале зиёд мехоҳам хизмати падар макунам, зиёд мехоҳам ай падарам бахшиш пурсам, зиёд мехоҳам дуои падар магирам, зиёд мехоҳам вақте дубора таваллуд шавам, дар хизмати падару модарам бошам. Ҳама чиз зиёд мехостагим ҳамина. Лекин ин танҳо ҳамун гуфтию гапо чӣ мемонад, тамом. Инсон як хатогие мекунад, як хатоги, як хатогиое мекунад, ки дар пеши ҳамон хатогиҳои худаш худша ягон вақт бахшида наметавонад, гарчанде хатогии хурдтаракам бошад, гарчанде хурдтарин хатогирам бошад. Вале баъзан хатогиҳое ҳастанд, ки виҷдонат наметавонад бахшида да ҳамон чиза. Барои ҳамон мегӯм, ман доим мегӯм ҷавонҳоро, ки бародарои азиз, доим мегӯм, ки дар зинда будан ба қадри падару модар бирасем. Бовар кунед, пока падару модар дар ҳаёт ҳастай, чизе ки дорем, хизматшона кунем, чӣ қадаре ки метавонем, хизматшона кунем, чӣ қадаре ки метавонем, дар зинда буданшон хизмат кунем, дуошона гирем, чӣ қадаре ки метавонем, барое ки баъд ай даст додани и ду неъмат, и ду дурдона, хеле афсӯс мехӯрем, хеле пушаймон мешен, хеле саротона дар санго мезанен, хеле гирьяву нола мекунен, хеле мутаассифона мегӯен, фалон кора накардем, фалон кора, вале суд надорад, вале ягон кор карда наметавонен баъд аз даст доданшон. Фаҳмидед? Барои ҳамин ҳолеам ки Худованд ҷонтона нагирифтай, Аллоҳ ҷонтона нагирифтай, ҳолеам ки падару модартон агар зинда боша, баъзеҳотона равен, сартона дар пеши поҳошон монену бахшиш пурсеншон. Фаҳмидед? Зеро ҳичи ба вай намебиро, ҳеҷ чизи дунё ба вай намебиро, ягон пулу моли дунё тоза кардаш наметавонад, агар ки ноҳурматӣ кардем дар зинда будани падару модар, дуошона нагирифтен, ҳурматшо накарден. Бовар кунен. Фаҳмидед? Ака Исмоил, дар ватсап дар ҳозир як видео мепартом, тамошо кун, пол дигар меша, агар маъниша фаҳми. Гап нест. Фаҳмидед? Мақсад ки, мақсади ман дар чиай? Мақсади ман дар ҳамин ки ҳама чизи дунё ёфт мешавад, ҳама чизи дунё ёфт мешавад. Замоне буд ки бовар кун, иними бирдаи ноне ки ман ҳозир дар ҳаминҷа хӯрдум ку, як бирда нон хӯрдум ҳаминҷа ку, замоне буд ки ҳами бридаи нона 3-4 кас мехӯрдем, ё ки замоне буд ки ҳами бридаи нона намеёфтем хӯрем, намеёфтем ҳами нона хӯрданда, гушна мегаштем, фаҳмидем? Ё ин ки нонои қоқи дар линчаҳо тарк ҷамъ кардагира буд. Ҳами хел моменте ки гарчанде давраи серӣ пурӣ буд, давраи қадар, давраи хурдӣ мо қадар давраи гушнагӣ набуд, вале буд ҳамин ҳолатош. Ҳамаи ҳамун чизо гузашт, ҳамаи ҳамун чизоро гузарондем, алҳамдулиллоҳ. Ина ирӯз Худованд лоиқ дид, мон соҳиби тиҷорат, соҳиби кор, соҳиби мақсад зиндагӣ, соҳиби меҳнат, неъмат, ҳамаш ҳастай, Аллоҳро ҳазор бор шукр. Вале ҳамун давроҳро ҳамаша гузарондем, вале ҳамин ҳозир ҳамаи ҳамин чиз ҳаст, лекин падар ки нест, падар ки дар болои сар нест, як раҳгум кардаем, медонӣ, як раҳгум кардаем. Ман баъзан ҳолатҳое мешава ки, баъзан ҳолатҳое мешава ки баъзе корода ба ҳамин маслиҳате ки падар медод, ба ҳамун маслиҳат зор мешавем. Баъзан ҳолатҳо, баъзан ҳолатҳое мешава ки раҳгум мезанем дар ҳамин пешбурди зиндагии худмон, раҳгум мезанем ва ниёз ба ҳамун насиҳату маслиҳату ҳамин ҷангкунии падар ҳастем. Миними ман гарчанде имрӯз худам падарам, 30 да дуромадагим, 31 да дуромадагим, алҳамдулиллоҳ, меҳнати ҳалол қати соҳиби зиндагӣ, хонаву дар, ҳама чӣ ҳаст, мошин ҳаст, ина тиҷорат ҳаст, ҳама чӣ ҳаст, вале баъзан ҳолатҳое ҳастанд ки раҳгум мезанӣ дар зиндагӣ, намедонӣ чӣ кор каранта, ва ҳамун момента набудагӣ падара ҳис мекунӣ, фаҳмидӣ? Ҳамун момента ами як насиҳати падарда зорӣ, фаҳмидӣ? Ҳатто ҳозир ман баъзан ҳолатҳое мешавад ки ҳатто ҳозирам ки тамоми бойгарима, чизу чорама тиюму ҳамун вақта ҳамун насиҳати падарма фаҳмам, лекин нест, и намебиё, и пайдорам намешавад. Барои ҳамин мегӯм, ҷавоное ки падару модартон зинда ҳай, ин неъмата қадрша донед, бовар кунед, ин неъмата қадрша донед. Ин неъмата вақте ба қадрш мерасем ки нестанд, вақти набудагишонда набудани ҳаминоро ҳис мекунед, фаҳмидед? Пока ҳастай, чӣ насиҳат мекунандтон, ҷанг мекунандтон дар пешрафти кору бори зиндагитон, ина накун, ина кун, ина накун, ина кун мегӯям. Бачаам, гӯш кунед, бовар кунед, гӯш кунед, дуошона гирен, хизматшона кунед, насиҳатҳошона гӯш кунед, ба гуфти падару модартон кунед. Ҳар касе дар ин зиндагӣ ба гуфти падару модараш зиндагии худша пеш бара, роҳи зиндагии худша агар ба гапи падару модар оғоз кунаву ба гапи падару модар зиндагӣ куна, иншааллоҳ, ягон вақт пушаймон намешавад, иншааллоҳ, ҳама вақт хирсандай, ҳама вақт дилаш гуфти ҳамун гапо ки чӣ гум, як бори зиёдтира қатиш намекаша, намегира, намебарад. Фаҳмидем мақсада? Фаҳмидем чи? Не, ҳама вақт кӯшиш кунен ба гапи падару модар кор кунен. Ман алҳамдулиллоҳи нозанин, алҳамдулиллоҳи нозанин мегум, алҳамдулиллоҳи нозанин мегум, ана модарам дар ҳаёт ҳаст, вале падар нест. Ва ман алҳамдулиллоҳ мегум ки ай ҳамин ду неъмате ки, ду неъмате ки Аллоҳ лоиқи ҳар инсон медонад, ман алҳамдулиллоҳ шукр мекунам ки як дурдонаи қиматтаринша дорам ҳозир, як дурдонаи қиматтарине ки ягон чӣ қати харида ва ба ягон чӣ фурӯхташ намешавад, дорум дар зиндагим, Аллоҳро шукр. Хулоса, туғри бойгарид боша, падарат роҳат кунад, манам зайли худат. Далер кафута. Ҳамиҷа бародарое, ки барои пули колия мана гав зесен, шумо ақлтон кор мефаҳм, кор мекунад? Чӣ хел шумо ба кадом ақлтон ҳамин чиза мегӯед? Далер, Аллоҳ хорут кунад ба ин тӯҳмати карагӣ. Хулоса, ин гапом амин. Ҳаминҷа як одам як савол дод, бовар ки савол саволе буд, ки ман ин савола бисёр дар худам додагиам. Бовар кунем, ман ин савола бисёр дар худам додагиам. Ин савола бисёр дар ҳар инсон, ба фикрам, дар худаш мега: ай сари нав кӯдак шавӣ, чӣ кор мекунӣ? Ай сари нав кӯдак шавем, э коша ман ай сари нав. Ҳама ҳамин гапа меган. Охи акаи ду фарда дорум. Исмоил, ту ҳолиам зиндаӣ ку? Алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукр, ки Аллоҳ ҷонмонро нагирифта, ҳолиам зиндаем. Аллоҳро шукр ба ҳамаш. Як чиро намедонам, пеши худон ҳарчи нагӯ. Далер, додарҷон, додари акаи, биё кори хита кун, асабома нарас. Далер, биё кори хита кун. Далера блок монен, биё, асабома вайрон мекуна озӣ. Далера блок монен, Марьям, блокш кунен, набдроя. Ин дунё ба ҳама мераса. Агар дунё ба кас поянда мебуд, мега Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи вассалам, то кунун зинда мебуд. Ака, чӣ ба ай каду қимоби? Қимоб нестм, як вақтҳое қимоб будам, вале ҳозир не. Ай Аллоҳ битарс, Далерҷон, Далер додар, ай Аллоҳ битарс. Далера блок монен, ма Далера блок кунен, ки Далер дар оли ҳамин суҳбати моро ҷазир мекунад, да, просто ҳамин суҳбати моро ҷазир мекунад озир. Хай, немихе, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Аллоҳи нозанин дар касбу кори ҳаматон баракат я. Ай, дар рафти суҳбат ягон та ранҷонда бошум, ягон гапи хато гуфта бошум, ягон гапи нито гуфта бошум, бахшиш. Ҷинадло, чо кари? Ҳичи, ҳам ту суҳбат дорам қати бародаро. Хоб, ту шайтонӣ. Ай, Худованд худаш медонад. Ҳақ дорӣ, як суҳбати хуб кунем аиҷа уҷа. Бале, гап зан аиҷа уҷа. Салому алайкум, ҳамин чойхонатон дар куҷо? Чойхонам дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Исмоил, пеш наё, ки бинит калон метоба. Биним калон ай, на самом деле худаш. Асабӣ нашав, ман зиқ мешавам. Хоб, Худо ҳамаи падару модарои мо. Хоб, апа, ман ҷавобтон надодам, бихонед. Хоб, бародарои азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон, паноҳтон ба Худо. Хай, иншааллоҳ, дар ягон эфири дига бо иншоаллоҳ гап мезанем. Ба ҳамин хотир паноҳтон ба Худо, эфира мекушаме. Бародар, худат илми динӣ дорӣ, иншааллоҳ бародарон ба роҳи ислом даъват мекардӣ, хуб мешид. Аллоҳро нағз шинос. Бародарҷон, ман илми ислом, мутаассифона, илми динӣ дар ҳамун хурдимо нагирифтем. Камтарак ҷавонӣ кардем, ёшӣ кардем, аҳамият надодем. Ба ҳамин хотир Хоб, ҳаракат кун, суҳбат. Салом аз Амрико, бачаҳои Вани, аз Гулом Помир ба пеш, бо шумо фахр мекунем, зинда бошед. Шумо фақат ба фикри худтоне, иҷа хоҳари тоҷиктон азоб кашидестанд, шумо чӣ гап мезанед, сафсата? Чӣ азоб кашидестӣ, хоҳар? Чӣ азоб кашидестӣ? Чӣ азоб дорӣ? Зиндагӣ бемушкилӣ нест, зиндагӣ пастию баландиҳои худша дорад. Мушкилӣ, мушкилӣ ҳама дар зиндагиша мушкил дорад, хоҳари азиз. Фақат пурсабр бош, дар роҳи зиндагӣ сабукпо набош, пурсабр бош, сабукандеш набош, чуқур фикр кун. Бисёри мушкилиҳои зиндагӣ ҳаста, иншаалло, ба сухани хуб роҳи ҳалли худша меёбад. Чӣ проблема дорӣ, ман намедонам. Хоб, ис обернись, что сзади? Сзади ничего нету, только лампочка, всё. Ва ака, шумо хоб надоред? Ҳозир мерам, хобравӣ мерам, гап тамом, ай дига гап сар мекунем. Соата бине, соат чанд шуда бошад? Ваҳ, соат 1 шуда ку. Бародароро бигӯй, бародар, қиморбозӣ накунанд. Бале, ҳамин гапҳое ки ман гуфтум, амри маъруф гӯш кунен, амуҷа мешавад. Ака Исмоил, по профессия кӣ шуда кор карда метавонӣ? Ман, бародари азиз, ҳамаи кора карагиам охи. Маълимум асосанди, дипломи донишгоҳи миллиро дорум. Маълимам кор карагиам, стройкадам кор карагиам. Ман ҳама кора карагиам, Аллоҳ худаш бахша, ки сохтмондам кор карагиам, савдодам кор карагиам. Хоб, бо чӣ бовар ки, раҳрувишам кардагиам, барфрувишам кардагиам, шишои трезо мешуванд ку, домои баландай ку, ҳамун хеле корам кардагиам. Бо чӣ кор кардагиам? Ҳамаи кори зиндагиро кардагиам, худаш Худованд маълума. Муаллими кадом фан? Ман муаллими биология ва химия будам. Профессиям қатъи муаллим будам. Ман дар чанд мактаб кор кардагим. Човандозӣ кардагӣ? Не, човандозӣ кардагим. Ака, фарбе наша, зиғ наша, фарбе медонам, фарбеи бачдагим. Барои чӣ кардӣ? Барои пешрафти зиндагӣ, барои меҳнати ҳалол, пули ҳалол ба даст оварам. Бура пеши ҳамон акаи лангарӣ, чӣ даи ҷаноби дорӣ? Новид накардам, Суҳроб Сангов, чӣ новид кардам? Суҳбат кардесем, новид чӣ новид кардам? Охи апай, мардум совет гирифтанда, бура ду ракат намоз бихон, ай Худованд. Бале, рост мега. Ака, як чӣ пурсум, ами шумо дар аму кафе ховен чи? Не, не, хона дорум, дар ҳамиҷа комната дорум, квартира дорум, як комната снимать кардагиам дар ҳамиҷа, дар ҳами пеши корум, ами дари корум мебурои, боло хона ман аёли мебуром, нишонтон метем, иншоалло. Биёя, бура эфира вай кунем, манам буром, майда майдаром, рост мегем, хеле шиштем дар иҷа. Боз як минутам хе бестем, ман дарам. Ман светома кушум. Ина ҳозир мебуроем, мерем ҷои ман. Ай, свети ҷир накушдам. Нен ҷои моро. Нимҷара диден, нимҷара Қурутоби Исмоил. Инҷа пловхаус, парикмахер, пловхаус. Хоб, ин иҷа Железноводская 68. Бале, бале, вайфай қати будам, вайфай қати биромадам. Инеми мошинчи мана майдак додарам нахаридагим. Ин иҷа Железноводский 68, уна метро Приморский, диден, уна метро Приморский, ина ҷои мо, ина Бургер Кинг, ина ҷои Исмоил. Ина ин метро Приморская, диди, пеш биёрам, мебини, ина диди, Приморская метро номавай метро, рӯ парӯи метроя ҷои мо. Ҳамин дари метро биромадӣ, иними доми наҳетачкара мебинӣ, он хитоб мехӯри, ҷои мо меша. Он қадура нест, наздик какай. Коргарои пловхавз хоб бошанд. Ман дар ин боло зиндагӣ мекунам, он қадур нестам, ин боло да ҳафтум этаҷ шудам. Хоб, насиб меомад, ка гап нест, биёин. Алҳамдулилло, хуби, брат, мебахшӣ, Аллоҳ. Мардум, биёин. Ҳай, панотон ба Худо. Саломат бошӣ, зинда бошин. Хоб, зинда бошед, зинда бошед ҳама каса. Ҳафтум этаж. Ту чӣ мекунӣ даҷа? Кани Муртазо? Кар ту оли хона то надромадӣ? Тура кофтеса будан ку? Ван чӣ даи дерно гуфтиси? Муртазо қати ту набуд? Хоб, зинда бошед. Хобои. Муртазо, па нав омадӣ, дрондиру тасиёна кохӣ. Ту ай корхона биромадӣ, ки чо рафтӣ? Баъд кӯдакҳо гӯш намекунанд. Майли, Алло нигаҳбонтон, панотон ба Худо.